ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. нашри муфассали барномаи ахбор бо муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз манзураи шумо мегардонем. нимаи дуюми рӯзи 4 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз иштирок дар форуми Осиёи Марказӣ Иттиҳоди Аврупо ва форуми сатҳи баланд таҳти унвони Осиёи Марказӣ пешурӯи мушкилоти ҷаҳонии иқлим муттаҳидшавӣ барои шукуфоии умумӣ аз шаҳри Самарқанди ҷумҳурии Ӯзбекистон ба ватан баргаштанд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ истиқбол намуданд. ёдорас мешавем ки дар шаҳри Самарқанди ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳамоиши Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо баргузор гардид ки дар кори он президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иштирок ва суханронӣ намуданд. гузориш дар ин хусус. 4 апрел дар шаҳри Самарқанд президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамоиши Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо иштирок ва суханронӣ намуданд. Tojikiston Respublikasi Prezidenti Emomali Rahmon президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рушди муттасили муносибатҳо бо Иттиҳоди Аврупоро дар сатҳи дуҷониба ва бисёрҷониба яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати хориҷии Тоҷикистон номиданд. таъкид гардид ки харитаи роҳ оид ба амиқсозии равобит миёни Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо санади калидӣ гардида ҳамкории байниминтақавиро танзим менамояд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар робита ба вазъи ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ миёни кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо иброз доштанд. мо ҳадаф дорем ки содироти маҳсулотро аз истеҳсолкунандагони тоҷик ба бозорҳои Аврупо аз ҷумла тавассути истифодаи имтиёзҳои тиҷоратӣ ба ҳамдигар боз ҳам густариш бахшем. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба имкону захираҳои табиии кишвари мо иқтидорҳои бахши саноат, энергетика ва кишоварзӣ андешаронӣ намуда изҳор доштанд ки Тоҷикистон барои ҷалби сармояи хориҷӣ, ворид кардани технологияҳои навини аврупоӣ ва истифодаи таҷрибаи ширкатҳои бонуфуз ҳавасманд мебошад. иштироки Иттиҳоди Аврупо дар маблағгузории лоиҳаҳои соҳаҳои энергетика, кишоварзӣ, саноат, нақлиёт ва инфрасохтори коммуникатсионӣ муҳим дониста шуд. таъкид гардид ки масъалаи рушди энергетика бо назардошти афзудани талабот ба қувваи барқ то рафт хусусияти муҳим касб мекунад ва аз ин роҳ яке аз самтҳои ояндадор дар минтақаи мо ҳамкорӣ дар соҳаи энергетикаи сабз мебошад. барои Тоҷикистон бахши энергетика яъне манбаъҳои барқароршавандаи энергия ки ба он гидроэнергетика низ шомил аст, на танҳо барои қонеъ кардани ниёзҳои иҷтимоию иқтисодии миллӣ, балки барои рушди минбаъдаи ҳамкории минтақавӣ низ муҳим аст, изҳор доштанд муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. аз саҳми Иттиҳоди Аврупо дар бунёд ва навсозии иқтидори тавлиди энергияи сабз дар кишвари мо ёдовар шуда, роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иштироки муваффақи онро дар татбиқи тарҳҳои нерӯгоҳҳои барқии обии Норак, Себзор ва Қайроқум таъкид намуданд. даъват ба амал оварда шуд ки Иттиҳоди Аврупо дар заминаи дуҷониба ва ё дар доираи ташаббуси дарвозаҳои глобалӣ дар бунёд ва таҷдиди иншооти гидроэнергетикӣ ки намунаи иқтисод ва энергетикаи сабз мебошанд саҳм гузорад. мусоидати Иттиҳоди Аврупо дар бунёди инфрасохтори интиқоли нерӯи барқ ба Осиёи Ҷанубӣ тавассути хатти интиқоли Касаҳазор баланд арзёбӣ гардид. роҳбари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба нақшаҳои Тоҷикистон дар бораи то соли 2030
افزایش دادن اقتدار استحصال قوای برق از نیروی آفتاب و شمال تا به 10% تمام استحصال نیروی برق در کشور اندیشه‌رانی نمودند. سرور دولت ابراز داشتند که ما در اساس استراتژی رشد اقتصاد سبز تا سال 2032 استحصال انرژی را در کشور پررا از حساب منبع‌های تجدید شونده به راه مانده تا سال 2037 تاجیکستان را به کشور سبز تبدیل می‌دهیم. از تشبس‌های جهانی تاجیکستان آید به حل مشکلات گلوبالی از جمله حفظ پریخ‌ها یادآور شده. پرزیدنت کشور تاکید داشتند که در آخر ماه می سال روان در شهر دوشنبه برگزاری نخستین کنفرانس بین المللی سطح بلند دایر به این موضوع در نظر است. در این ضمن اظهار باور کرده شد که شریکان اروپایی و منطقوی تاجیکستان در کار کنفرانس در پیش ایستاده فعالانه اشتراک می‌نمایند. رهبر دولت ما محترم امامعلی رحمان همچنین آید به عامل‌های مهم رشد استوار رابطه‌های بین منطقوی از جمله نقلیاتی و کمونیکاسیونی اندیشه‌رانی نمودند. گسترش همکاری برای رشد بخش خصوصی و سرمایه‌گذاری و تأسیس جایهای کاری، آماده‌سازی کارگران بلند اختصاص و توسعه رابطه‌های فرهنگی و گومانیتری جزئی مهم مناسبت‌های کشورها نامیده شد. در این رابطه سرور دولت محترم امامعلی رحمان همچنین آید به توسعه همکاری در ساحه معارف از جمله شدن فیلیال‌های دانشگاه‌های اروپایی در کشور ما و زیاد کردن کوتاها برای تحصیل در مؤسسه‌های تعلیمی اروپا اظهار هوسمندی نمودند. گفته شد که سیاحی میتواند برای به راه ماندن رابطه مستقیم بین مردمانمان همچون زنجیره مهم خدمت نماید. رشد منبعی همکاری با اتحاد اروپا در چهارچوب برنامه‌های منطقوی از قبیل بامکا و کدب مهم ارزیابی گردید. 4 اپریل در شهر سمرقند پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در فوروم سطح بلند تحت عنوان آسیای مرکزی پیشروی مشکلات جهانی اقلیم متحد شوی برای شکوفایی عمومی اشتراک و سخنرانی نمودند. 4 اپریل در شهر سمرقند پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در فوروم آسیای مرکزی در برابر مشکلات جهانی اقلیم متحد شوی برای شکوفایی عمومی اشتراک و سخنرانی نمودند. سرور دولت محترم امامعلی رحمان اظهار داشتند که جهان امروز با مشکلات تغییریابی اقلیم روبرو است و منطقه ما نیز از این استثنا نیست. تأکید گردید که عاقبت‌های فاجعه‌بار تغییریابی اقلیم به اقتصادیات و اکوسیستم‌های کشورهای ما ضرر کلان رسانده به حیات آدمان تهدید می‌نماید. پرزیدنت کشور ما محترم امامعلی رحمان از حجم سالانه مبلغ‌گذاری برنامه‌های اقلیمی در تاجیکستان یادآور شده تأکید نمودند که آن بیش از 400 میلیون دلار را تشکیل می‌دهد و در صورت پیامدهای بزرگ این رقم به 1.5 میلیارد دلار میرسد. اظهار کرده شد که در چنین شرایط تنها سعی و کوشش‌های یکجایی کشورهای منطقه و دستگیری جامعه جهانی برای برطرف سازی این مشکلات به ما کمک میرساند. با تاکید سرور دولت ما دوام 20 سال اخیر برنامه‌های مربوط به آب و اقلیم پیشنهاد نموده تاجیکستان در عرصه جهانی فعالانه تطبیق می‌گردد و ضمناً به مسائل تغییریابی اقلیم و استواری اکولوژی توجه مخصوص ظاهر کرده می شود. قبول 14 قطعنامه دخلار مجمع عمومی سازمان ملل متحد با تشبس تاجیکستان برای نائل شدن به هدفهای هماهنگ شده گلوبالی در ساحه آب زمینه مستحکم گذاشت. اظهار داشتند پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان و تاکید نمودند که تشبس‌های جهانی ما اینچنین برای تطبیق هدفها از جمله هدفهای روزنامه رشد استوار برای تا سال 2030 مساعدت نمودند. طور تاکید کرده شد بین انرژتیک و تغییریابی اقلیم رابطه زیج وجود دارد و رشد انرژتیک سبز میتواند قدم مثبت در راه حفظ اقلیم باشد. ذکر گردید که در تاجیکستان حالا 98% نیروی برق تا سال 2032 پورا به استحصال نیروی برق از منبع‌های برقرار شونده انرژی می‌گذرد. تأکید کرده شد که پریخ‌های تاجیکستان منبع اساسی ذخیره‌های آبی منطقه می‌باشند و 60% آبی آسیا مرکزی در حدود کشور ما تشکل می‌یابد.
доир ба аҳамияти масъалаҳои марбут ба тағйирёбии иқлим сухан гуфта, сарвари давлат аз обшавии пиряхҳо аз ҷумла комилан об шудани ҳудуди 1300 адад аз 14000 пиряхи ҳудуди Тоҷикистон дар 50 соли охир изҳори нигаронӣ намуданд. ба таъкиди президенти кишвар ин ҳолат тамоюли хеле ташвишовар мебошад, зеро пиряхҳои Тоҷикистон танҳо манбаи об барои минтақа набуда, дар нигоҳдории иқлими минтақа низ нақши муҳим мебозанд. маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид бо ибтикори Тоҷикистон соли 2025-ро соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва 21 мартро рӯзи ҷаҳонии пиряхҳо эълон намуд. изҳор доштанд сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ёдовар шуданд ки дар асоси ин қарор моҳи майи соли равон дар шаҳри Душанбе нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо доир мешавад ва ин боз як нақши назарраси Тоҷикистон дар рӯзномаи ҷаҳонии иқлим хоҳад буд. аз иштирокдорони ҳамоиш барои иштироки фаъолона дар кори конфронси Душанбе ва дар маҷмӯъ барои саҳмгузорӣ дар ҳифзи пиряхҳо даъват намуда, президенти кишвар изҳори итминон намуданд ки натиҷаҳои конфронси Душанбе ва саъю кӯшиши якҷояи кишварҳое ки дар кори он иштирок менамоянд бешубҳа барои баргузории муваффақонаи конфронси COP30 дар Бразилия дар охири соли равон нақши назаррас мегузоранд. истифодаи технологияҳои муосири каммасраф ва муносибати эҳтиёткорона ба об чун манбаи муҳимтарини ҳаёт шарти асосии кам кардани талафоти он шуморида шуд. дар ин зимн аз ҷомеаи байналмилалӣ даъват карда шуд ки ба масъалаи афзуннамоии маблағгузории чораҳои марбут ба ҳифзи иқлим ва рафъи оқибатҳои офатҳои табиӣ ба кишварҳои осебпазир ба хусус кишварҳои рӯ ба тараққӣ тадбирҳо биандешанд. ҷои таъкиди хос аст ки мавзӯи сохтмон ва кордаровардани нерӯгоҳи роғун барои ҳифзи иқлим, таъмини амну субот ва рушди устувори минтақа кунун дар сатҳи ҷаҳонӣ садо медиҳад. зарурат ва аҳамияти бузурги ин мавзӯъ аз ҷумла дар суханрониҳои президенти Комиссияи Аврупо Урсула фон дер Ляйен дар ҳар ду ҳамоиши сатҳи олии рӯзи 4 апрели соли 2025 дар шаҳри Самарқанд возеҳу равшан таъкид гардид. кунун ин зарурат на танҳо аз ҷониби Тоҷикистон, балки аз ҷониби пешвоёни ҷаҳони имрӯза таъкид мегардад. яъне на танҳо эътироф мешавад, балки таъкид мегардад ки нерӯгоҳи роғун чун манбаи нерӯи сабз барои кулли минтақаи Осиёи Марказӣ ва Осиёи Ҷанубӣ аҳамияти ҳаётӣ дорад. Every country in Central Asia has huge potential. ҳамаи кишварҳои Осиёи Марказӣ дорои иқтидори бузург барои истифодаи энергияи устувор мебошанд. энергияи бод, офтоб, об, энергияи геотермалӣ. маҳз ба ҳамин хотир иттиҳоди Аврупо ба энергияи тоза дар тамоми минтақа сармоягузорӣ мекунад. масалан, бояд аз нерӯгоҳи азими барқи обии роғун дар Тоҷикистон ва нерӯгоҳи барқи обии Қамбарота дар Қирғизистон ёдовар шавем. онҳо энергияи кофиро на танҳо барои кишварҳои худ тавлид хоҳанд кард, балки энергияи онҳо боз ба содирот дар тамоми Осиёи Марказӣ равона хоҳад гардид. онҳо саноатҳои нави стратегиро бо энергия таъмин хоҳанд намуд, масалан дар бахши коркарди ашёи хом. онҳо барои таъмини нерӯи барқ барои долонҳои нақлиётии мо мусоидат хоҳанд кард ки мо онҳоро имрӯз муҳокима кардем. онҳо барои истеҳсоли гидрогени тоза кӯмак хоҳанд намуд ки метавонад ба хориҷа содирот карда шавад. ҳамин тавр ин лоиҳаҳо ба ҳамагон манфиатовар хоҳанд буд. онҳо истиқлолияти энергетикии моро таъмин хоҳанд кард, робитаҳои тиҷоратиро беҳтар хоҳанд намуд ва онҳо барои тамоми сайёраи мо ҷиҳати ҳифзи иқлим ва табиати он судовар хоҳанд буд. 4 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз анҷоми сафари корӣ ва иштирок дар ҳамоиши Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо ва форуми Осиёи Марказӣ дар баробари мушкилоти ҷаҳонии иқлим муттаҳидшавӣ барои шукуфоии умумӣ аз шаҳри Самарқанд ба ватан баргаштанд. дар фурудгоҳи байналмилалии Самарқанд меҳмони олиқадр президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сарвазири ҷумҳурии Ӯзбекистон Абдулло Орипов ва дигар намояндагони воломақом гусел намуданд. ёдовар мешавем ки зимни сафар ба ҷумҳурии Ӯзбекистон роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар чорабиниҳои сатҳи олӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. дар ҳошияи ин ҳамоишҳо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон, президенти Комиссияи Иттиҳоди Аврупо
президенти шӯрои иттиҳоди аврупо ва президенти бонки аврупоии таҷдид ва рушд мулоқот карда масоили рушду густариши муносибатҳои ҳамкориро баррасӣ намуданд. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ намунаи олии ҷавонмардӣ, ифтихору масъулият ва иҷрои рисолати шаҳрвандӣ буда. Бо адои хизмати ҳарбӣ ҷавонон ҷисману рӯҳан обутоб меёбанд. Дар вилояти Суғд маросими гусели даъватшавандагон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат аз шаҳру ноҳияҳои вилоят баргузор гардид. Гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. дарки ҳисси баланди ватандӯстӣ, масъулияту муқаддас шуморидани хоки поки ватан ва шукӯҳу шаомати чорабинии тантанавӣ гусили ҷавонони синни даъватӣ аз шаҳру ноҳияҳои вилоят ки бо иқдоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва комиссарияти ҳарбии вилоят дар амфитеатри назди қасри Арбоб баргузор гардид, аз вуҷуди ҳар ҷавонмарди ғаюру далир, волидайну пайвандони онҳо ва намояндагони аҳли ҷомеа сарчашма гирифта ба ин ҳамоиши ватанпарварӣ арзгузорӣ ба марзу буми Тоҷикистони соҳибистиқлол шукӯҳу маънии тоза бахшид. дар чорабинии гусили тантанавии ҷавонони вилояти Суғд беш аз 10 000 нафар намояндагони аҳли ҷомеа, падару модарон, аҳли илму фарҳангу зиё, собиқадорон, занону ҷавонон ширкат варзиданд ки ин ҷавонони бонангу шуҷоъ фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондии олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо амри дил, ҳисси баланди ватандӯстию сарбаландӣ қабул ва иҷро менамоянд. хизмати ватан модар, ҳифзи хоки поки ватан, дастовардҳои истиқлолият, нангу номусу шарафи фарзандӣ ва садоқату матонату шуҷоат аз он далолат медиҳад ки ҷавонони сарбаланди кишвар ба ин ватани маҳбуб муҳаббати хоса доранд ва ҳимояи марзу буми онро аз зумраи мақсадҳои асосии худ медонанд. иттилоъ дода шуд ки фароҳам гардидани шароити хуби хизмат дар қисмҳои низомӣ, бурдани корҳои тарғиботӣ, ватандӯстӣ ва тарбияи дурусти фарзандон боис ба он гардидааст ки нақши даъвати баҳорӣ дар ноҳияи кӯҳистони Масҷоҳ пурра иҷро ва ҳамзамон дар ҷамоати деҳоти Воррух, Чоркӯи шаҳри Исфара, ҷамоати деҳоти Шинг, Халифа Ҳасан, Хурмӣ, Саразм ва Фароб дар шаҳри Панҷакин, ҷамоати шаҳраки Зарафшон ва Шамтучи ноҳияи Айнӣ, ҷамоати деҳоти Ҳаёти Нави ноҳияи Ҷаббор Расулов, ҷамоати Ғончи ноҳияи Диваштич ва ҷамоати шаҳраки Палоси шаҳри Бӯстон нақши даъвати баҳориро таъмин намуданд. ман Раҳматзода Хайём, сокини ноҳияи кӯҳистони Масҷоҳ, соли 2020 ба донишгоҳи миллӣ дохил шуда, соли 2024 хатм намуда ва баъди хатми донишгоҳ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шуда барои ватани худ содиқона хизмат менамоядам. яке аз воситаҳои ҷалби ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ пурзур намудани тадбирҳои тарғиботӣ, дарсҳои омодагии дифои ҳарбӣ, чорабиниҳои шиносоии ҷавонон, падару модарон бо шароити қисмҳои низомӣ, хабаргирии сарбозон дар қисмҳои ҳарбӣ ва боло рафтани сатҳи омодагии ҷавонон ба хизмат дар артиши миллӣ равона гардиданд. ҷавонони шуҷоъу далери ватан бо дарки мафҳумҳои соҳибистиқлолӣ, озодӣ, ватан модар, ватандӯстӣ ва ҳифзи ҳар зарра хоки поки муқаддаси ватан назди худ мақсад гузоштанд ки қарзи шаҳрвандии худро бо сарбаландӣ иҷро менамоянд. ман фахр мекунам ки мо чунин ватани азизу маҳбуб дорем. мо ҷавонон уҳдадор ҳастем ки ватанро ҳимоя кунем ва бо сари баланд баъд аз тамоми хизмат ба хона баргардем. дар чорабинӣ меҳру муҳаббат, ифтихору сарбаландии модарон ба ҷавонмардон бо иҷрои суннати гусели фарзанд ба хизмати ватан модар ба ҷавонони Тоҷикистон ифодаю таҷассум ёфт. намоишномаи фарҳангии ҳарбӣ ва ватандӯстии пурмуҳтаво ифодагари ғояю маънии тарбияи фарзанд дар рӯҳии ватанпарастӣ, парваридани меҳри ватан дар тану ҷони фарзанд, ҷоннисорӣ баҳри ҳифзи марзу буми муқаддас, ҳамеша бо ватан будан, парафшон намудани парчами миллӣ ҳамчун нишони арзгузории олӣ ба ҳувияту истиқлолияти миллӣ, ифодаи рукну оинҳои хоси ҷавонмардӣ гардид. муҳаббати беандоза ва меҳри беандоза нисбати ватан буд ки айни ҳол ҳамсолони мо ҷавонони вилояти Суғд ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон барои анҷоми қарзи фарзандии хеш раҳиспор гашта истоданд. ман аз номи кулли ҷавонон, кулли донишҷӯёни вилояти Суғд ба ин родмардони ватандӯст ки бо амри дил ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ватани азизамон рафта истоданд, комёбӣ ва муваффақиятҳоро орзумандам. албатта ин ҳамаи моро низ ҳавасманд мегардонад ва мо
ният дорем албатта баъд аз хатми донишгоҳ ба хизмати модар ватан рафта қарзи фарзандаи хешро низ адо намоем. гузашти низомӣ аскарону сарбозони қисмҳои низомӣ ва нав даъватшудагон ба чорабинии гусели ҷавонон ба сифи қувваҳои мусаллаҳ шукӯҳи хоса бахшид. ҷавонон бори дигар садоқат ба халқу ватан ва президенти мамлакат сарфармондии олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон генерали артиш муҳтарам эмомалӣ раҳмон баён доштанд. дар маросими гусели тантанавии ҷавонон дар амфитеатри қасри арбоб ифтихору сарбаландии аҳли ҷомеаи вилояти суғд ифода ёфт ки чунин ҷавонони баору ватандӯст ғайюру далер шоистаи хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон мебошанд. ҷашни байналмилалии наврӯз аз ҷумлаи қадимтарин оинҳои суннатӣ ва беназиртарин анъанаи миллии тоҷикон буда дар худ тамоми шукӯҳу азамати фарҳангу тамаддуни кӯҳани моро таҷассум менамояд. бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз дар вазорату кумита ва ташкилоту муассисаҳои ҷумҳурӣ чорабиниҳои ҷашнӣ бошукӯҳ баргузор гардида истоданд. аз ҷараёни ин чорабиниҳо хабарнигорони мо гузориш медиҳанд. дар хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба наврӯзи байналмилалӣ чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. дар ҷамъомади идона роҳбарият кормандони хадамоти алоқа ва сохторҳои зертобаи он инчунин операторони алоқаи мобилӣ иштирок намуданд. пеш аз оғози чорабинӣ дар саҳни бинои хадамоти алоқа намоиши дастархони наврӯзи байналмилалӣ иборат аз 7 син ва 7 шин пешниҳод карда шуд. ҳамчунин дар гӯшаи дигари намоишгоҳ ҳунарҳои мардумӣ ҳам ташкил гардид. маврид ба таъкид аст ки қаблан барои беҳтарин дастархони наврӯзӣ дар байни кормандони хадамоти алоқа озмун эълон гардида буд ки он имрӯз ҷамъбаст гардид ва дастархони наврӯзии корхонаи воҳиди давлатии почтаи тоҷик сазовори ҷойи аввал дониста шуд. дар оғози чорабинӣ таъкид гардид ки ҷашни наврӯз муаррифгари таърих, фарҳанг ва оинҳои деринаи миллат ҳамон буда дар мақоми байналмилалӣ гирифтану муаррифии он дар сатҳи ҷаҳон саҳми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бузург мебошад. ҳамчунин иштирокдорони чорабинӣ таъкид намуданд ки наврӯзи байналмилалӣ фарогири суннат ва анъанаҳои неки инсонӣ буда онро мардуми тоҷикистон бо риояи суннату анъанаҳояш бо самимияти беандоза истиқбол мегиранд. дар идомаи чорабинӣ чанд нафар кормандони собиқадор ва фаъоли соҳаи алоқа бо ифтихорнома ва сипосномаҳои хадамот қадрдонӣ шуданд. дар интиҳои чорабинӣ барномаи рангини фарҳангӣ иборат аз суруду мусиқӣ пешниҳод гардида ҳозирин дар зери оҳангҳои дилнишин рақсу шодӣ намуданд. таҷлили ҷашни наврӯз дар сатҳи баланд бо риояи суннатҳои аҷдодӣ, густурдани хони наврӯзӣ ва ташкили дигар чорабиниҳои хоси наврӯзӣ дар кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. зикр гардид ки ҷашни наврӯз аз қадимтарин ва густурдатарин ҷашнҳои миллӣ буда умри хеле тӯлонӣ дорад, тавре ки аз номи он бармеояд наврӯз рӯзи нав маънӣ дошта дар аввали соли нави хуршедӣ ба истиқболи соли нав барпо мешавад. чорабинии тантанавӣ бо ворид шудани маликаи наврӯз баҳори аҷам оғоз гардида сипас бо иҷрои таронаву сурудҳои марбут ба баҳору наврӯз ва қироати шеър аз ҷониби ҷавонону наврасон идома ёфт. дастархони наврӯзӣ ки бо анвои гуногун хоса, шириниву кулчақандҳои болаззат, маҳсулоти кишоварзӣ ва чун анъана ташкили 7 сину 7 шин густурда шуда буд. аз меҳнати пайвастаи сокинони ноҳия дар замин ва фаровонии маҳсулот дар мамлакат башорат медиҳад. инчунин дар ин чорабинӣ намоиши ҳунарҳои мардумӣ ташкил гардида дар он дастоварҳои ҳунармандон ба маъраз гузошта шуд. арҷу эҳтиром гузоштан ба арзишҳо ва муқаддасоти миллӣ, дӯст доштани ватан, эҳтироми ҳамдигарӣ ва муҳаббати самимӣ миёни инсонҳо дар барномаи мукаммали ҳунарӣ ки аз ҷониби фарҳангчиёни шаҳр ташкил гардида буд таҷассум ёфт. саҳнаҳои ҷолиб, суруду таронаҳои дилнишин ва рақсу бозии ҷавонону наврасони ноҳия базмгоҳро пуршукӯҳ намуд ва боиси болидарӯҳии кулли иштирокдорон гардид.
ҳикмати наврӯз ончунон қавӣ аст ки аз доираи мардумони орӯӣ фаротар рафта ба яке аз ҷашнҳои фаромилӣ дар олам табдил ёфтааст. наврӯз ақида нест, балки як воқеияти табиат аст. наврӯз пайвандгари наслҳо, мунодии сулҳу осоиш ва дӯстиву рафоқат миёни халқҳои ҷаҳон мебошад. ҳамин аст ки дар ҷашнгирии наврӯзи байналмилалӣ мардум бештар аз анъанаҳои миллӣ истифода мебаранд. ба хотири арҷгузорӣ ба ҷашни байналмилалии наврӯз дар маҳаллаи ховарони ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе бо иқдоми муассисаи давлатӣ раёсати кор бо маҳаллаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия чорабинӣ баргузор гардид. яке аз анъанаҳои неки наврӯз баромадан ба саҳро ва хушиву хурсандӣ намудан мебошад. дар ин чорабинӣ сокинон ба коҳсор баромада ҳар гуна бозиҳои хоси наврӯзӣ ба монанди аспсаворӣ, гӯштингирӣ ва ғайраҳоро иҷро намуданд ки аз ин хурсандӣ онҳоро ҳадду канор набуд. ҳамчунин аҳолии маҳал ҳунарҳои мардумӣ, хӯрокҳои миллӣ ва дастовардҳои худро ба намоиш гузоштанд. ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе тасмим гирифтааст ки наврӯз 2025 дар тамоми маҳаллаҳои ноҳияи шоҳмансур ҷашн гирифта шавад. мо имрӯз дар маҳаллаи ховарон бевосита бо ҳамроҳии сокинони маҳалла наврӯзро ҷашн гирифта истодаем ва дар ин ҷо тамоми маҳалла бо як шодиву нишод наврӯзро истиқбол намуда истодаанд ва аз он ҷумла дар ин ҷо омода намудани хӯрокҳои миллӣ, оростани дастархони ҳафсину ҳафшин, бозии кӯдакон, рақсу сурудхонии онҳо, шерхонии онҳо ва аспдавонӣ ва он чӣ ки дар наврӯз бевосита гузаронида мешавад, сокинони маҳалла бо як илҳоми тоза наврӯзро қайд намуда истодаанд. баён гардид ки аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид ба ҳайси ҷашни ҷаҳонӣ пазирифта шудани Наврӯз шаҳодат аз он медиҳад ки ҳанӯз дар замони қадим ниёгони мо бо нияти нек ва ҳадафи олӣ ҷашнеро падид оварданд ки паёмоварандаи файзу эҳсон, ваҳдату муҳаббат, покию садоқат мебошад. Оинҳои наврӯзӣ сарчашмаи бузурги ахлоқиву тарбиявӣ мебошанд ва аҳли башарро ба таҳаммулгароӣ, бунёдкориву ба офаридани зебоӣ ва зебоипарастӣ ҳидоят менамоянд. Аз ин лиҳоз тоҷикон ин эди моҳиятан азизу муқаддаси ниёгонро бо хурсандиву арҷгузории беандоза таҷлил намуда беҳтарин орзуву ормонҳояшонро бо Наврӯзи хуҷастапай пайванд медонанд. дар муассисаи давлатии маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе дар якҷоягӣ бо кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ бахшида ба Наврӯзи байналмилалӣ ҳамоиши фарҳангию маърифатӣ баргузор гардид. ҳамоиши идона бо тамошои дастархони наврӯзӣ ки бо ҳафсину ҳафшин ва дигар таомҳои миллӣ ороста шуда буд оғоз гардид. иштирокдорони ҳамоиши идона намоиши либосҳои миллиро тамошо карданд. зимни баргузории ҳамоиш иброз гардид ки Наврӯз ва анъанаҳои суннатҳои неки бо шарофати сиёсати башардӯстонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавқеи ҷаҳонӣ касб намудааст, ки боиси ифтихори ҳар сокини мамлакат мебошад. ҷавҳари таъриху фарҳангии Наврӯз саодату пирӯзии аҳли башар буда инсонҳоро ба ҳамдигарфаҳмию ҳамзистии осоишта, накӯкорию созандагӣ, дӯст доштану эҳтиром кардани табиат ва неъматҳои он ҳидоят менамояд. ин ҷашни бузурги бостонӣ бо обу хок, марзу бом ва рӯҳи зиндагисозу тамаддунофари халқи тоҷик пайвандгари ногустастанӣ дорад. ҳамин аст ки расму оинҳои он дорои рамзҳое мебошанд ки аз қадим то имрӯз бо рӯзгори мардуми созандаву ободгар ва фарҳангию таҳаммулгароии мо созгор мебошанд. аз ин рӯ бо итминони комил метавон гуфт ки Тоҷикистон ватани Наврӯз аст. дар идома ба як қатор омӯзгории муассиса барои саҳми арзанда дар таълиму тарбияи насли навраз ва иштироки фаъолона дар ҳаёти ҷамъиятӣ бо сипосномаву ифтихорномаҳо қадрдонӣ гардида. сипас барномаи рангини театрӣ намоиш дода шуд. аз ҷониби хонандагони соҳибистеъдоди муассиса барномаи рангини фарҳангию фароғатӣ ки фарогири шеъру таронаҳои наврӯзӣ ва рақсу суруд буд пешниҳод гардид. бо мақсади дар сатҳи баланди ташкилӣ ва шаҳомати хоса таҷлил намудани ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ дар муассисаи давлатии таълимии литсеи касбии махсуси майюбони кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии фарҳангӣ баргузор гардид. ҷашнгоҳ бо тамоми унсурҳои ҷашни Наврӯз аз қабилаи дастурхони наврӯзӣ, гӯшаҳои таомҳои миллӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, намоиши бозиҳои варзишӣ, базми шеъру суруд ва дастовардҳои илмӣ оро ёфта буд. зимни баргузори
гузории чорабинӣ иброз гардид ки воқеан бо ташаббусу талошҳои сатҳи ҷаҳонӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашни Наврӯз аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид ҷашни байналмилалӣ эълон гардид. Ба таъкиди иштирокчиёни чорабинӣ яке аз фазилатҳои дигари Наврӯз ҳамчун ҷашни пайванди инсон бо табиат аз вусъати амалҳои созандаву ободгарона, сабзонидану парвариши ниҳолҳо ва бунёди боғҳо иборат аст. имрӯз ки табиат зинда гардидаву айёми кишту кор низ фаро расидааст ва кишоварзони мамлакат бо заҳмати содиқона барои зиёд намудани майдони зироати кишоварзӣ, боғҳо ва истеҳсоли молу маҳсулот ба хотири ҳифзи амнияти озуқавории мамлакат саъю талош менамоянд. Сипас барномаи рангини театрӣ кунонидашуда манзури иштирокчиён карда шуд ки тараннумгари арзишҳои ҷашни Наврӯзи оламафрӯз буд. Инчунин аз ҷониби хонандагони соҳибистеъдоди муассиса барномаи ҷолиби фарҳангии фароғатӣ бо пешниҳоди шеъру таронаҳои наврӯзӣ ва рақсу сурудҳои марғуб пешкаш гардид. дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳамону тантанаҳои шукӯҳманди ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ ки таърихи беш аз 6000 сола дорад танинандоз аст. дар муассисаи давлатии таълимии томактабии рақами 98 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе Наврӯзи байналмилалӣ таҷлил гардид. саҳни муассисаро шиору овезаҳои тарғибкунандаи баҳору Наврӯз зиннат бахшида буд, зеро дар ин рӯз кӯдакон бо умеду орзуҳои нек либосҳои миллӣ ба бар карда дар тантанаҳои ҷашни Наврӯз иштирок намуда хушию фараҳмандӣ карданд. дар чеҳраи ҳар иштирокчӣ хурсандӣ ҳувайдо буд. далели ин гуфтаҳоро бо шавқу ҳаваси беандоза ба рақсу бозӣ ва шеърхонӣ машғул шудани наврасон бозгӯ менамуд. наврасон дар васфи Наврӯз шеърҳо қироат карда таманниёти кӯдаконаи хешро ба муносибати ин ҷашни аҷдодӣ ба ҳамдигар расонидаанд. мавриди зикр аст ки дар муассисаи давлатии таълимии томактабии рақами 98 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе кӯдакон дар 28 гурӯҳи таълимӣ фаро гирифта шуданд ки ба онҳо мураббияҳои ботаҷриба таълим дода барномаҳои томактабиро меомӯзонанд. аз сарчашмаҳои мӯътамади таърихӣ бармеояд ки Наврӯз яке аз ҷашни қадимии мардуми ориёитабор буда аз қадимулайём дар радифи дигар ҷашнҳои тоҷикон аз ҷумла меҳргон, сада ва тиргон бо шаҳомати хоса таҷлил карда мешавад. ин ҷашни бостонӣ дар замони соҳибистиқлолӣ бо талош ва сиёсати фарҳангпарваронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон на танҳо эҳё гардид, балки мақоми байналмилалиро касб кард. ин тадбири муҳими фарҳангӣ мояи ифтихор ва сарфарозии ҳар фарди ҷомеа мебошад. дар қалби наврасон ҷой намудани расму оинҳои хос ва анъанаҳои накӯи наврӯзӣ имконият медиҳад ки онҳо дар оянда дар рӯҳияи худшиносӣ тарбия ёфта ба арзишҳои миллию фарҳангӣ арз гузоранд. байни наврасон мусобиқаҳои мухталиф аз ҷумла қироати шеър, иҷрои рақс ва бандкашӣ ташкил карда шуд ки ин тадбирҳо низ яке аз рукни маъмулии ҷашни бостонии Наврӯз ба шумор мераванд. хушбахтона аллакай наврасон то андозае доир ба моҳияти Наврӯз ва чӣ гуна ҷашн гирифтани ин оини аҷдодӣ тасаввуроти нек доранд ва онҳо аз ҳоло постдорандаи анъанаҳои ин ҷашни байналмилалӣ мебошанд. барномаи фарҳангии фароғатии омода намудаи роҳбарияти муассисаи давлатии таълимии томактабии рақами 98 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе барои наврасон ҷолибу диданӣ буд, зеро онҳо канори ҳам фараҳмандӣ намуда бо қалби пур аз умеду орзуҳои неки кӯдакона хушҳолӣ карданд. дар муассисаи давлатии таълимии донишкадаи такмили ихтисоси кормандони низомии ҳифзи иҷтимоӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз чорабинии идона баргузор гардид бо назардошти он ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба ҳаёти кӯдакони дорои имконияти маҳдуд бетараф нест ва барои хонишу истироҳати онҳо шароити мусоидро фароҳам овардааст. ин қишри ҷомеа дар Тоҷикистон аз ҳамаи ҳуқуқҳо бархурдор буда дар муассисаҳои таълимӣ ва чунин муассисаҳои иҷтимоӣ ба ғамхорӣ фаро гирифта мешаванд. ҳамасола ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва дастгирию ба таълиму тарбия фаро гирифтани кӯдакону наврасони дорои имконияти маҳдуд пайваста ғамхорӣ зоҳир менамояд. Наврӯз фархундатарин ҷашн, арзандатарин ва гаронбаҳотарин мероси маънавии ниёгони мост ки дар роҳи муаррифии фарҳангу таърихи миллати кӯҳанбунёди тоҷик нақши муассир дорад. Наврӯз бо оини русуми наҷибаш дар эҷоди ваҳдати маънавӣ ва фарҳангӣ тамоми халқҳо мусоидат карда, ҷавҳару сиришту афкору андешаи башардӯстонаи мардуми тоҷикро дар сатҳи байналмилалӣ инъикос мекунад.
наврӯз шиносномаи фарҳангу маънавиёти ниёгони мост, барномаи рангини фарҳангӣ ки суннату анъанаҳои неки ин ҷашни аҷдодиро дар худ таҷассум менамуд, боиси рӯҳбаландии иштирокчиёни ин базм гардид. имрӯз дар шаҳри душанбе таҳти унвони мақоми занон судяҳо дар таъмини адолати судӣ ва баробарии гендерӣ дар низоми судӣ ҳамоиши илмии назариявӣ баргузор шуд. тадбири мазкур бахшида ба рӯзи байналмилалии занон судяҳо баргузор гардид. ба ифтихори рӯзи байналмилалии занон судяҳо дар шаҳри душанбе ҳамоиш таҳти унвони мақоми занон судяҳо дар таъмини адолати судӣ ва баробарии гендерӣ дар низоми судӣ доир шуд. дар чорабинӣ занон судяҳо аз саросари мамлакат барои муҳокимаи масоили баланд бардоштани иқтидори занон судяҳо, роҳҳои афзоиши теъдоди судяҳо аз ҳисоби занон ва таъмини дастрасии занон ба адолати судӣ ба ҳам омаданд. дар ҳамоиш масъулони суди олии ҷумҳурии тоҷикистон, намояндаи дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, кумитаи кор бо занон ва оила, намояндагони созмонҳои байналмилалӣ иштирок намуда андешаҳои худро доир ба аҳамияти таъмини баробарии гендерӣ ва мақоми занон судяҳо дар таъмини адолати судӣ баён доштанд. конфронс бо ташаббуси суди олии ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати татбиқи нақшаи амалӣ солҳои 2023-2025 ба стратегияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар соҳаи ҳуқуқи инсон барои давраи то соли 2038 ва муҳокимаи масоили баланд бардоштани нақши занон судяҳо дар таъмини дастрасии инсон ва шаҳрванд ба ҳифзи судӣ, бартараф сохтани қолабҳои гендерӣ, ҳамчунин рафъи монеаҳои фарҳангию иҷтимоӣ ки занон судяҳо бо он рӯбарӯ мешаванд ва тадбирҳо дар самти барои онҳо фароҳам овардани шароити мусоиди корӣ баргузор гардид. бо мақсади рушди соҳаи сайёҳӣ ва муаррифии имконоти ин бахш дар китобхонаи миллии тоҷикистон форуми байналмилалии илмӣ амалӣ дар мавзӯи масъалаҳои таъмини рушди устувори сайёҳиву соҳибкорӣ ва иқтисоди сабз доир гардид. гузориш дар ин хусус. ҳадаф аз баргузории форум табодули натиҷаҳо ва коркарди андешаҳои илмӣ оид ба таҷрибаи кишварҳои пешрафта ва таҳияи механизми таъмини рушди устувори сайёҳиву соҳибкорӣ ва иқтисоди сабз ва арзёбии онҳо дар таъмини рушди устувори нишондиҳандаҳои иқтисоди миллӣ иборат мебошад. дар он намояндагон аз вазорату кумитаҳои дахлдори давлатӣ ва коршиносони хориҷӣ иштирок намуданд. дар кори форум масъалаҳои сармоягузории лоиҳаҳои сайёҳӣ, иқтисоди сабз, баландбардоштани сатҳи сайёҳӣ, тиҷоратигардонӣ, тадқиқоти илмӣ ба ҳаёти воқеӣ ва ҳамкориҳои байналмилалӣ, мувофиқ намудани натиҷаҳои корҳои илмиву тадқиқотӣ, ташкили соҳибкориҳои муосир, истифодаи технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ ва рақамигардонии истеҳсолоту муомилот ва пешбурди сиёсати сабзгардонии иқтисодиёт мавриди баррасӣ қарор дода шуд. иброз гардид ки бо мақсади ҷалби сармояи мустақими хориҷӣ ба иқтисодиёти мамлакат, ташкили ҷойҳои корӣ барои сокинон, махсусан дар соҳаи сайёҳӣ, тақвияти иқтидори истеҳсоливу содиротии мамлакат ва дар ин замина ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот дар соли равон 6 созишномаи сармоягузорӣ ба имзо расонида шуд ки бо татбиқи онҳо ташкили беш аз 9000 ҷойҳои корӣ пешбинӣ гардидааст. дар идома иброз гардид ки сайёҳӣ яке аз муҳимтарин соҳаҳо дар ҷаҳон буда ҳамасола афзоиши назаррасро нишон медиҳад. бисёр кишварҳо сайёҳиро воситаи асосии рушди минтақавӣ мешуморад, зеро он намудҳои нави фаъолияти иқтисодиро ҳавасманд мекунад. ҳамзамон ба таври онлайнӣ маърузаҳои олимон аз Федератсияи Русия, Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон пешниҳод шуд. дар ин форум масоили мубрами соҳаи сайёҳӣ, соҳибкорӣ ва иқтисоди сабз баррасӣ гардид. марҳилаи нави рушд бо низоми муосири созандагӣ дар вилояти мухтории кӯҳистони Бадахшон, мукаммалсозии инфраструктури зарурии маҳал ва боло бардоштани сатҳи хизматрасонии соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ. дар маркази вилоят шаҳри Хоруғ тадбирҳои ободонӣ вусъат дорад. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши навбатӣ. бо шарофати соҳибистиқлолии мамлакат
و بنیادکارانه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شهر و ناحیه‌های ولایت چندین عمارت‌های زیبا و زمانوی ساخته به استفاده داده شدند. این است که در مرکز ماموری ولایت مختار کوهستان بدخشان شهر خاروخ در برابر بنیاد خانه‌های 9 آشانه، 13 آشانه، 14 آشانه جریان کارهای ساختمانی در بناهای 12 آشانه واقع در مرکز شهر خاروخ با سرعت بلند رفته ایستاده است. مرحله نو رشد ولایت مختار کوهستان بدخشان در صحیفه‌های تاریخ دیار نقش سازگار می‌گذارد. در آشانه یکم بنا مرکز سودا و بنای جمعیت سهامی کشاده آریون بانک، در آشانه‌های 2، 3، 4 مهمانخانه و آشانه‌های بالا خانه‌های استقامتی بنیاد می‌گردند. به گفته سرمهندس ساختمان برای پیشبرد کارهای ساختمانی مسائل لازمی دسترس بوده بیش از 40 نفر ساختمانچیان از جمعیت سهامی کشاده استس انشاءات در آشانه 4 بنا به کارهای ارماتوربندی سرگرم کار بوده. کارهای ساختمانی را در سطح لازمی برای گذاشته ایستادند. فرمایشگر ساختمان جمعیت سهامی کشاده آریون بانک به عهده دارد. این حال ما در ساختمان بنای استقامتی 12 آشانه قرار داریم. کارها با سرعت بلند رفته است. پیش از 47 نفر استا به کار مشغولند. قطعه‌ها تهجوی همین منطقه هستند. در آشانه 4 کارهای ارماتور بافی، اپالکا بندی و دیمانتاژ رفته است. مساحت عمومی ساختمان بنا 1440 متر کوادراتی را در بر میگیرد. از روی نقشه پیش بینی شده ساختمان بنا از 2 بلاک 12 آشانه عبارت بوده. 20 عدد مهمانخانه زمانوی را در سطح ضروری مطابق به طلبات زمان بنیاد می نماید. مطابق اطلاع متصدیان ساختمان برای پیشبرد کارهای ساختمانی تمام شرایط‌های لازمی مهیا بوده. مسئله ساختمان از پایتخت مملکت شهر دوشنبه آورده می شود. ساختمانچیان با خوراک گرم تامین بوده از دارند که کارهای بنیادی را مطابق نقشه پیش بینی شده به انجام رسانده. این عمارت زیبا را با تمام شرایط ها در پیشروی 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان مورد بهره برداری قرار دهند. ماهره طاهر، مبارک شاه رستم، ولایت مختار کوهستان بدخشان. اخبار. وسعت کارهای سازندگی در ناحیه یووان با مناسبت جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی. راههای دهه مهرآباد ناحیه یووان در دوره تدبیرهای آبادانی تعمیر و نوسازی شده و طلبات زمان جوابگو گردانیده میشوند. کارهای سازندگی با سهم صاحبکاران آغاز گردیده در نظر است که در مهلت مقرر گردیده با صفت خوب به انجام رسانیده شوند. گزارش یوسف غنیزاده. در دوره تدبیرهای آبادانی بخشیده به جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در برابر دیگر شهر و ناحیه‌های مملکت در ناحیه یووان ولایت خاطلون نیز تدبیرهای سازندگی و آبادانی وسعت دارند. با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه یووان و سهم صاحبکاران وطنی در نوبت اول اینفرаструктури محل مکمل گردانیده شده سطح زندگی ساکنان بهتر کرده می شود. در دوره نقشه چورابینی‌های سازندگی با سهم ساکنان دهه مهرآباد جماعت دهاتی به نام حسن حسینов ناحیه راههای حدودی دهه مذکور که سالیانی زیاد ویران و ولنگار گردیده بود تعمیر کرده می شود. امروزها کارهای تخت و هموارکنی راه آغاز گردیده نقشه است که کارهای ساختمانی در مهلت مقرر گردیده با صفت خوب انجام داده شوند. راهی که چندین سالا بود تعمیر طلب بود آن را پورگی تعمیر کردیم. رحمت و جناب عالی که برای ما شرایط ها مهیا کرده است. ما آینده نقشه داریم که با در همین ناحیه در کارهای خیر اشتراک نماییم. همچنین با سهم ساکنان در شفت میدانچه ورزشی دهات تالار معاصر ورزشی بنیاد گردیده ایستاده است که در آن برای جوانان و نورسان شرایط معاصر مشق و تمرین فراهم آورده می شود. مسئولین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه یووان ضمن بازدید از روند ساختمان این انشاءات ورزشی ابراز داشتند که به صفت کارهای ساختمانی توجه خاص داده شود و تالار با شرایط و امکانات خوبی ورزشی در مهلت پیش بینی گردیده مورد بهره برداری قرار گیرد. زیبا و نظرآبا گردانیدن کوچه و محل و حصه مناسب گذاشتن در کارهای آبادانی از جمله خصلت‌های نیک و حمیده انسانی به حساب می‌رود. صاحبکاران و شخصان احسانکار ناحیه سیاست پیشگرفته حکومت مملکت را همه‌جانبه دستگیری نموده در پیشرفت ساحه‌های مهم خواجگی خلق سهم خویش را می‌گذارند. به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در محله بلندی جماعت دهاتی گل سرخ شهر استرافشان مرکز سلامتی افتتاح گردید. گزارش در این خصوص.
дар доираи ободониҳо бахшида ба сазовор истиқбол намудани ҷашни бошукӯҳи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ дар шаҳри Истаравшани Бостонӣ 990 банди нақшачорабиниҳои ҷашнӣ тартиб дода шудааст. Хурсандиовар аст ки то имрӯз зиёда аз 600 иншоот бунёд, таъмири куллӣ ва азнавсозии комил гардонида мавриди истифода қарор гирифтааст. боиси фараҳмандист ки имрӯз бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар маҳаллаи баландии ҷамоати деҳоти Гулисурхи шаҳри Истаравшан хонаи саломатии замонавӣ пас аз таъмири куллӣ мавриди истифода қарор дода шуд. муассисаи тозабунёди соҳаи тандурустӣ бо маблағгузории соҳибкорону сокинони маҳалла ва ашхоси ба нияти адои ҳаҷ маблағгун карда дар ҳамбастагӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Истаравшан бунёд гардида ҷиҳати ташхису муоина ва машварати беморон бо таҷҳизоти лозима муҳайё гардонида шудааст. хонаи саломатӣ аз ҳуҷраҳои қабул, амрози занона, гиёҳдармонӣ, сӯзандору ва эмгузаронии кӯдакон иборат буда, табибону ҳамшираҳои баландихтисос бо истифода аз шароитҳои фароҳам оварда ба беш аз 1800 нафар аҳолии маҳаллаи баландӣ хизмати шоиста мерасонанд. феълан дар ин ҷо 350 нафар занони қобили таваллуд ба қайд гирифта шудааст ки метавонанд аз хизматрасонии хонаи навбунёди солимгардонӣ баҳравар гарданд. иқдомҳои саривақтӣ аз ҷониби сокинони ободгару бунёдкори ҷамоати деҳоти Гулисурх маротибаи аввал набуда, саҳми онҳо дар чандин сохтмонҳои ҳудуди шаҳру деҳот назаррас арзёбӣ мегарданд. имрӯз хурсандӣ сокинони маҳаллаи баландии ҷамоати деҳоти Гулисурх ҳадду канор надорад. дар ин маҳалла хонаи саломатӣ иборат аз 4 ҳуҷраи корӣ мавриди истифода қарор дода шуда истодааст. баъди мавриди истифода қарор гирифтани хонаи саломатӣ беш аз 5 нафар мутахассисони соҳаи тиб соҳиби ҷойи кори доимӣ гардида муроҷиати аҳолиро бароварда месозанд. сокинони маҳаллаи баландӣ иброз медоранд ки мақсад аз бунёд ва ба истифода додани иншооти соҳаи тандурустӣ қабл аз ҳама хизматрасонии босифати тиббию санитарӣ ба аҳолӣ ва сарсабзу зебо гардонидани як гӯшаи диёри хеш мебошад. фирдавс умаров, мазбут бобозода, орзу маъруфов, шаҳри Истаравшан, ахбор. дар вилояти Хатлон бо мақсади пешгирӣ аз паҳншавии малах дар мавзеъҳои муайян гардида ситоди доиму амалкунанда баргузор гардид. дар баъзе аз шаҳру ноҳияҳои вилоят ки хуруҷи малахи марокашӣ ба қайд гирифта шудааст, мутахассисон барои нобуд кардани ин ҳашароти зараррасон чораҳои судмандро амалӣ менамоянд. маълумоти бештар дар гузориши Маҳмадраҷаб Абдуллозода ва Давлати Файзулло. дар яке аз мавзеъҳои кӯҳдомани ҳудуди ҷамоати деҳоти Машъали ноҳияи Вахш бо иштироки роҳбарияти вилояти Хатлон, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳои вилоят, мутахассисони филиали муассисаи давлатии экспедитсия мубориза бар зидди малах дар вилояти Хатлон ва кишоварзону чорводорон ситоди вилоятӣ оид ба чораҳои муҳофизатӣ, растаниҳо, боғу тогзорҳо ва ташкили усулҳои мубориза бар зидди малах доир гардид. зикр карда шуд ки ҳадаф аз роҳандозӣ намудани ситоди мазкур ин андешидани тадбирҳои судманд дар самти пешгирӣ аз хуруҷи малах арзёбӣ карда мешавад. таъкид гардид ки бо мақсади омодагӣ ба мавсими мубориза бар зидди малах зарур меояд ки саривақт гузарондани чорабиниҳо ва дар ин замина муҳофизати майдонҳои кишти зироатҳои кишоварзӣ, чароғгоҳҳо ва ҷангалзорҳо аз малахи марокашӣ, инчунин ҳаллу фасл намудани мушкилоту камбудиҳо дар мубориза бар зидди малах дар шаҳру ноҳияҳо ва ҷамоатҳои деҳоти осебпазир аз малах ситоди шаҳриву ноҳиявӣ ташкил карда шавад. айни ҳол дар заминҳои чароғгоҳ ва мавзеъҳои кӯҳдомани ноҳияҳои Панҷ, Вахш, Хуросон, Ҷомӣ ва шаҳри Левакан пайдоиши малах ба қайд гирифта шудааст. ба андешаи мутахассисони соҳа барои пешгирӣ аз пайдоиши малах, коркалро бо маҳлулҳои кимиёвӣ дуруст ба роҳ монда аз хуруҷи он пешгирӣ кардан ба маврид аст. маврид ба таъкид аст ки кормандони муассисаи давлатии экспедитсия мубориза бар зидди малах айни ҳол он мавзеъҳое ки пайдоиши малах ба қайд гирифта шудааст бо истифода аз заҳрхимикатҳо коркалро ба роҳ мондаанд. давоми чанд рӯз мешавад ки боду ҳаво нисбатан гарм пешгӯӣ карда мешавад. масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳои вилоят низ вазифадор шудаанд корро дар самти пешгирӣ аз пайдоиш ва хуруҷи малах пурзур намоянд.
масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон дар якҷоягӣ бо мутахассисони соҳа дар ҳудуди ҷамоати деҳоти машъали ноҳияи вахш аз якчанд мавзеъ бо маҳлулҳои кимиёвӣ коркардшуда ошноӣ пайдо карданд. дар ҳамин асно ба масъулини шаҳру ноҳия таъкид карда шуд ки дар ҳар як шаҳру ноҳия ситоди мубориза бар зидди малах ташкил ва корҳои барои пешгирӣ аз хуруҷи ин ҳашароти зараррасон ба роҳ монда шавад. Маҳмараҷаб Абдуллозода, Давлати Файзулло, вилояти Хатлон, Ахбор. соли 2024 аз чорвои майда дар Тоҷикистон 2,450,000 сал насл гирифта шуда буд. Насргирӣ муҳимтарин тадбир барои фароҳамрасонии имконият ҷиҳати такрор-истеҳсолкунӣ маҳсуб меёбад. Айни замон дар саросари мамлакат маъракаи наслгирӣ ҷараён дорад. Наврӯши Азизулло ва Меҳрӯзи Ҷумъа гузориш медиҳанд. раъду барқ, тандур ва борону жола ҳамсафари доимии чӯпонҳо дар табиат аст. аз ҷониби дигар чӯпонҳо аз ҷолибтарину зеботарин лаҳзаҳои табиати Тоҷикистон баҳра мебаранд, хоса ҳангоми рондани чорво аз як мавзеъ ба мавзеъи дигар. ҳоло чорво дар чарогоҳҳои зимистона нигоҳ дошта мешавад ва маъракаи наслгирӣ ҷараён дорад. ба хотири хуб ва беталаф гирифтани насл, ин раванд барои чорводорон давраи пурмасъулият маҳсуб меёбад. зеро воситаи асосии такрор-истеҳсолкунӣ аз натиҷабахш гузарондани ин давра вобастагӣ дорад. агар соли 2014 аз чорвои майда дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ 2 миллион сар барраву бузғола гирифта шуда бошад, дар соли 2024 2,450,000 насл гирифта шудааст. яъне дар соли гузашта нисбат ба соли 2014 450,000 сар барраву бузғола зиёд гирифта шудааст. дар соли 2025 бояд тибқи дурнамо танҳо аз хоҷагиҳои ҷамъиятӣ 450,000 барраву буғзола гирифта шавад. ҳоло ҳадафи чорводорон барои хуб гузарондани ин давра ва афзоиши имкониятҳо барои истеҳсоли гӯшт равона карда шудааст. аз 450,000 сарнасле ки тибқи дурнамо гирифта шавад, имрӯз қариб 270,000 сар насл аллакай гирифта шудааст. ба ҳолати 28 марти соли 2025 хӯроки чорворо 2 маротиба зиёд захира намуданд ки ин асос шуд барои гирифтани насли имсола ки аз чорвои фарбеҳ насли солим ба дунё мевад. ба ҳолати 2 апрел аз дурнамо аллакай 72% насл гирифта шудааст. агар дар вилояти Хатлон наслгирӣ дар марҳилаи анҷомёбӣ бошад, дар Бадахшону Суғд нав оғоз гардид. мутахассисон ва чӯпонон талош доранд бо риояи талаботи бойторӣ дар солимии насл ва баланд шудани маҳсулнокии чорво заминагузорӣ намоянд. дар хоҷагии зотпарварии шаҳри нав бо риояи талабот ҳадаф барои саҳмгузорӣ дар зиёд кардани саршумори чорвои хуршсоти ҳисорӣ дар кишвар равона карда шудааст. барои чорводорон ин сол беҳтарин сол омад ки мана ба шоҳидии шумо мана гӯсфандо хурду хӯрокашон мерасад, ягон мушкилӣ надоранд, алаф ҳаст, ҳама ҷо сабзу хӯрам аст. аз 100 сармеш 92 сар бара гирифта шуд. соли бобарор омад бемушкилӣ чорворо аз зимистон бароварди. охирои моҳи апрел сафарбар мекунем ба чарогоҳи тобистона. истифодаи имкониятҳои иловагии табиӣ барои зиёдшавии саршумори чорво дар кишвар мусоидат кардааст. афзоиши истеҳсолу гӯшту шир ба ҳамин марбут дониста мешавад. акнун чорводорон дар баробари зиёдкунии саршумор барои баланд бардоштани маҳсулнокӣ талош доранд. тибқи таҷрибаи илмию амалӣ барои муваффақ шудан ба ин шабчарон беҳтарин имконият маҳсуб меёбад. ҳоло дар чарогоҳҳои зимистонаи вилояти Хатлон бо таваҷҷӯҳ ба ин шабчарон ба роҳ монда шудааст. муҳимтарин тадбире ки ба хушкзодкунӣ ва баланд шудани маҳсулнокии чорво мусоидат мекунад, ин шабчарон маҳсуб меёбад. бо назардошти ҳамин дар чарогоҳҳои зимистонаи вилояти Хатлон ин шабрӯз чорво то соати 20-21 дар чарогоҳҳо нигоҳ дошта мешавад. рӯзи нав бошад, хӯрондани чорво аз соати 4-5 субҳ оғоз мегардад.
аз чорво дар сурате самараи баланд ба даст овардан имконпазир мегардад ки нигоҳубини насли нав мувофиқ ба талабот ба роҳ монда шавад. яке аз усулҳои солиму беталаф нигоҳ доштан ё парвариш намудани насл ин дар чорводорони мо аз қадим маълум аст, ин шабчаро мебошад. яъне дар шабҳои маҳтобӣ оча бача ҳам барав ҳам меши зоёнро ба чарогоҳ мебуроранд ки дар вақти ҳаракат дар гардиши вақти чаро кардан гардиши хун дар бадан зиёд шудан ин ба тавлиди шир дар пистони чорвои зоён ва аз дигар тараф серҳаракат будани насл ба амал мебиёяд ки ба касалшавӣ ин эминӣ биёвуҷуд мебиёрад. рондани чорво ба чарогоҳҳои тобистона аз охирҳои моҳи апрел оғоз мегардад. дар маҷмӯъ чорво дар тоҷикистон ду баҳор, давраи аввал дар ноҳияҳои водигии вилояти хатлон ва марҳилаи дуюм дар баландкӯҳҳо хӯронида мешавад ки ин ба беҳшавии хусусиятҳои зот мусоидат мекунад. тавассути истифодаи пурраи имкониятҳо имрӯз ҳадаф ба рушди зотпарварӣ ва баланд бардоштани маҳсулнокии чорво равона карда шудааст. наврусиҳои азизулло, меҳрӯзи ҷумъа, баҳодури ҳасан, ахбор. сокинони ноҳияи восе бо дарки баланди масъулиятшиносӣ ва саҳмгузорӣ дар фаровонии бозори истеъмолӣ имрӯзҳо чораҳои мушаххасро амалӣ намуда ҳар як ваҷаб заминро самаранок истифода менамоянд. ҳамин буд ки сол то сол нишондодҳо дар самти истеҳсоли маҳсулоти хушсифат рӯ ба афзоиш доста деҳқонон дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми муносиб мегузоранд. олим носирзода аз ноҳияи восе гузориш медиҳад. дар натиҷаи меҳнати дурусту риояи қоидаҳои агротехникаи кишту парвариш ва истифодаи мақсадноки қидаҳои замини назди ҳавлигӣ сокинони ноҳияи восе дар таъмини нашъунамои хуби ҳама намуди маҳсулоти киштгардида замина гузошта ҳамасола аз раванди чунин фаъолияти меҳнатӣ ба гирифтани бештар аз ду ҳосил ва афзоиш ёфтани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти истеъмолӣ мусоидат менамоянд. ҳоло дар мавсими кишту кори баҳорӣ сокинони маҳаллӣ аз вазъи боду ҳавои мусоид босамар истифода намуда дар доираи имкониятҳои фаровони мавҷуда дар қидаҳои замини назди ҳавлигӣ маҳсулоти гуногунро кишт намуда истодаанд. айни ҳол нашъунамои хуби маҳсулоти киштгардида аз донишу таҷриба ва меҳнатдӯстии сокинон дарак медиҳад. ма дар участкаи назди ҳавликим як миқдори муайян картошка кардам. тамоми намудҳои угониро ҳам ба хидмат ҳам ба одамора кардам. хай пешкаш мекунам, ма угонима ба бозора намебарам. ҳамин одамое ки пор набурдан истифода бурдан бо анво хичон миян мебаранд. кадом одаме ки замин дораву замин ба ӯ вобастай бояд аз замин ду се намуди зироат бигирад. дар кадом асос? мисол якм картошка мекунад. картошкара чин ҷамъ гир кард, дуюм метавона ки ҷугорӣ кунад, сеюм метавона ки кабутиҳора бикунад ё ки баъди ӯ тирб кунад. кабутӣ се ҳосил агар касе ки сидқан кор кунад озод гирифта мешавад. ма баъди картошка тирб мекунам, як қисмша бо кабутӣ мекунам, карам мекунам, ай ҳар кадомиш 5 сотихай, 10 сотихай, 3 сотихай ба ҳамун миқдори муайяне ки ма ҳамун чиза битонам истифода бурда. аъзоёни ҳар як оила бо интихоби тухмиҳои хушсифат ва меҳнати аҳлона қидаҳои замини назди ҳавлигиро мақсаднок истифода бурда навъҳои гуногуни сабзавоту полезиро кишт менамоянд ва ба ин васила аз самари дастранҷашон ниёзи рӯзгори хешро қонеъ месозанду дар таъмини фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ дар бозорҳои маҳаллӣ саҳмгузорӣ мекунанд. деҳқонон омили муҳими фаровонҳосилиро дар риояи ҳатмӣ ва саривақтии қоидаҳои кишту парвариши маҳсулот арзёбӣ мекунанд. якм замина хушрӯ шудгор кардан дар кор, дуюм ҳамвор кардан дар кор ки аму ов хушрӯ бирава, сеюм аз қувваи қобили меҳнат нағз истифода бурдан дар кор, чорум бар зидди ҳашаротҳои зараррасон мубориза бурдан дар кор. ман ҳар сол аму заминма ба арзиши худаш фосфор, пору ҳаму чизора мезанаму хай хушсифат тайёр мекунам, маҳсулот мекунам. чизеро ки бикорам тухмира худам интихоб мекунам, мешнонам, тухмира мегирам, тайёр мекунам, бо мепошам. замин одама мехӯронад, мепӯшонад, ба тамоми чиз мерасонад.
طبق معلومات در ناحیه واسع مساحت عمومی قطعه‌های زمین نزد حولیگی 3714 گکتار و زمین‌های پرزیدنتی 1014 گکتار را تشکیل می‌دهد. کشاورزان ناحیه و ساکنان محلی در برابر زمین‌های نزد حولیگی و یاری رسان زمین‌های وسیعی در صحرا بوده، مخصوصاً میان قطارهای باغ‌های میوه‌دهنده را نیز با ثمر استفاده می‌برند. با این شکل به راه ماندن فعالیت مهنتی در یک وقت از قطعه زمینی کارم امکان برداشت دو حاصل فراهم گردیده، تدبیر مذکور بهترین عامل افزایش استحصالات و بهبودشوی سطح نیکوحوالی ساکنان محسوب می‌یابد. ساکنان ناحیه واسع در نتیجه زحمت صافدلانه و تطبیق هدفهای حکومت مملکت سال تا سال حاصلناکی محصولات کشاورزی را افزایش داده، به این وسیله در پیشگیری بالوروی نرخ محصولات سهمی ارزنده می‌گذارند. علیم ناصرزاده، خورشید نادرخان، ناحیه واسع، اخبار. در ولایت سوق نیز زمین مقصدناک استفاده می‌گردد. ساکنان ناحیه جبور رسولов جهت هرچی بیشتر استحصال کردن محصولات کشاورزی و برای 2 سال آینده ذخیره نمودن مواد ضروری غذایی زمین‌های نزد حولیگی خود را ثمراناک اکنون استفاده می‌نمایند. توجه نمایید. در ناحیه جبور رسولов ساکنان جماعت دهات دهمای در کشت و پرورش زراعت و استحصال محصولات کشاورزی خصوصا کارتوشکا و سبزیجات بروقتی تجربه غنی دارند. طور مشاهده گردید ساکنان دهات در زمین‌های نزد حولیگی با تشکیل گرمخانه‌های خرد و میانه کشت و پرورش سبزیجات از جمله پمیدور و بادرینگ را وسیع به راه مانده‌اند. در دهات مذکور در زمین‌های نزد حولیگی اساساً 57 گرمخانه تأسیس داده شده است که در تمام فصل سال منبع اساسی درآمد ساکنان به حساب می‌رود. ساکن جماعت دهات دهمای آزاد بهادرов تجربه شایسته استفاده زمین نزد حولیگی دارد. سردار خوجگی همراه فرزندان در زمین نزد حولیگی پرورش سبزیجات و کبودی‌ها را در شرایط گرمخانه به راه مانده است. در این حوله مساحت 3 گرمخانه 13 صد یک زمین را تشکیل نموده، صاحب ملک در دوام سال زیاده از 20 تن پمیدور و 6 تن بادرینگ جمع‌آوری می‌کند. با گفته اعضای خانواده در یک سال از حساب فروش محصولات کشاورزی در گرمخانه استحصال شده بیشتر از 60,000 سومانی فایده صاف به دست می‌آورند و از همین حساب احتیاجات عائله خود را پرره تامین می‌نمایند. ساکن دیگری همین دهات رومبک اوچیلوف هم در نزد حولی خود در مساحت 0 از 3 گکتار زمین گرمخانه تأسیس داده در زمستان کبودی و در دیگر فصل سال بادرینگ و پمیدور کشت و پرورش می‌کند. 5 فوریه سالی روان در گرمخانه پمیدور کشت کرده شد و به گفته صاحب ملک در آغاز ماه می جمع‌آوری حاصل آغاز می‌شود. در دهات دهمای ناحیه جبور رسولов در مجموع 214 گکتار زمین نزد حولیگی موجود است. در جماعت دهمای 57 عدد گرمخانه بنیاد کرده شده است. اکثر آن در زمین‌های نزد حولیگی. ساکنان در گرمخانه‌ها پمیدور، بادرینگ، کاویتیو کش کرده یک سال به 3 مراتبه حاصل میگیرند. مثلا ساکن دهات دهمای اوچیلوف اورنبک یک سال به 3 مراتبه کش میکنند و از 3 ساتق نزدیکی 60,000 سومون درآمد میکنند. مورد ذکر است که دهقانان ناحیه جبور رسولов همساله از اولینها شده محصولات بروقتی کشاورزی و مانند پیاز، سبزی، کارتوشکا، کرم، سیرپیاز، پمیدور و بادرینگ و کبودی‌ها را وارد بازارها می‌نمایند. جهت تامین فراوانی بازار در آینده نیز روند پرورش سبزیجات و دیگر نمود زراعت در گرمخانه‌ها و زمین‌های کشاد تقویت یافته، خوجگیداران در تامین بازار استعمالی با محصولات تر و تازه کشاورزی سهمی ارزنده می‌گذارند. عبدالوهاب عبدالستار، الیاس باباجان، ناحیه جبور رسولов، اخبار. کشاورزان ناحیه کوشانیان امسال نقشه دارند که در مساحت نزدیک 11,000 گکتار کشت پنبه‌دانه گذرانند. امروزها روند کشت در خواجگی‌های دهقانی و کооپراتیوهای استحصالی و تخم پروری ناحیه ادامه داشته. با استفاده از هوای مساعد کشاورزان نقشه را عملی می‌نمایند. سمندر شایف و اسکندری سعید در این خصوص گزارش آماده نمودند.
дар ноҳияи кушониён бояд дар майдони 10730 гектар кишти пунбадона гузаронида шавад. То имрӯз 1370 гектари он анҷом дода шудааст. тибқи иттилои бахши кишоварзии ноҳия ҳамарӯза 500 то 600 гектар замин кишт шуда. ин раванд бо истифода аз техникаҳои зарурии соҳа вусъат меёбад. механизаторони ноҳия барои саривақт анҷом додани маъракаи кишти пунбадона қаблан омодагии ҳамаҷониба дида тамоми техникаи кишту шудгоркунандаро аз таъмир бароварданд ки имрӯз натиҷаи он дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ва кооперативҳои истеҳсоливу тухмипарварӣ баралло мушоҳида мегардад. дар ноҳияи кушониён дар соли 2025 тибқи дурнамо 10730 гектар кишти пунбадона пешниҳод шудагӣ аст. мо тамоми техника мошиналотҳои кишоварзии тухмипошакура тайёр намуда имрӯз раванди кор бо сад идома дорад. мо бовар дорем ки кишта бо сари баланд ба анҷом расонем хоҷагидорон. ин маъракаи муҳими саҳроӣ бо иштироки масъулин ва деҳқонону мутахассисони соҳа дар хоҷагии ёрирасони тухмипарварӣ ба номи Файзалӣ Саидови ҷамоати шаҳраки бохтарёни ноҳия роҳандозӣ гардида дар ин рӯз дар масоҳати 20 гектар замин кишти хушсифати пунбадона гузаронида шуд. тавре иттилоъ доданд ин мавсим хоҷагидорон дар майдони 2917 гектар кишти пунбадона мегузаронанд ки аллакай то имрӯз 250 гектари он анҷом дода шудааст. дар муҳлати муайян гардида анҷом додани ин тадбир ва баланд бардоштани ҳосилнокии замин хоҷагидорон аз тухмиҳои хушсифати нави чини лазер, лима ва тухмии ватании дӯстӣ истифода карда ҳамасола ба ҳисоби миёна аз ҳар гектар на кам аз 25 сентнери ҳосил ба даст меоранд. хоҷагии тухмипарварӣ ба номи Файзалӣ Саидов назди ҷамъияти саҳомии кушодаи ресандаи Қурғонтепа яке аз хоҷагиҳои калонтарини тухмипарварӣ чӣ дар миқёси ноҳия ва вилоят ба шумор меравад. хоҷагии мо аслан ки хоҷагии тухмипарвар мебошад. мо бояд аз тухмиҳое кӯшиш кунем ки дигар хоҷагиҳои ниёзмандро бо тухмии аълосифат таъмин кунем. аз ин лиҳоз мо тасмим гирифтем ки имсол дар майдони 2917 гектар кишти пунбадона гузаронем. мо имсол тасмим гирифтем ки навъҳои туркие ки аз вазораи кишоварзӣ мо гирифтем дар майдони 500 гектар киш кунем навъҳои лима ва лазер ва тухмии чиние ки аз ҳисоби хоҷагӣ мо худмон соли гузашта захира карда будем киш мекунем. дар хоҷагии мо зиёда аз 28 техникаи байни қаторҳо фаъолият мекунад. имрӯз дар 4 шӯъбаи хоҷагии Файзалӣ Саидов киш бомаром идома дорад ва ҳамаи техникаҳо омодаи кор мебошанд. заҳмату талоши доимии кишоварзону хоҷагидорони ноҳияи кушониён аст ки ҳамасола самараи хуб ба бор оварда деҳқонон дар натиҷаи истифодаи дурусти замин усулҳои манфиатбахши кишту парвариш ва риояи саривақтии қоидаҳои агротехникии он ба дастовардҳои назарраси меҳнатӣ ноил мегарданд. ҳамин аст ки бо ба даст овардани ҳосили фаровон дар таъмини амнияти озуқавории сокинон саҳми арзанда мегузоранд. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи Кушониён, Ахбор. имрӯз дар донишгоҳи технологияи тоҷикистон бахшида ба имзои шартнома байни ҷумҳурии тоҷикистон, ҷумҳурии қирғизистон ва ҷумҳурии ӯзбекистон дар бораи нуқтаи пайвастшавии сарҳадҳои давлатии се кишвар ва эъломияи хуҷанд оид ба дӯстии абадӣ ҳамоиш доир шуд. дар донишгоҳи технологияи тоҷикистон ба истиқбол аз имзои шартнома миёни ҷумҳурии тоҷикистон, ҷумҳурии қирғизистон ва ҷумҳурии ӯзбекистон дар бораи нуқтаи пайвастшавии сарҳадҳои давлатии се кишвар ва эъломияи хуҷанд оид ба дӯстии абадӣ ҳамоиш баргузор гардид. иштирокдорон доир ба паҳлӯҳои мухталифи ташаббусҳои тарихӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арафаи ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ андешаронӣ намуданд. гуфта шуд ки ин иқдоми пешвои миллат дар арафаи Наврӯз яке аз суннатҳои наврӯзӣ буданд на танҳо дорои аҳамияти сиёсиву иҷтимоӣ ва фарҳангӣ буданд, балки рамзи сулҳ, ваҳдат, инсондӯстӣ ва пешрафти тоҷикистону минтақава ҳисоб мераванд. дар идома доир ба аҳамияти тарихии шартнома миёни ҷумҳурии тоҷикистон, ҷумҳурии қирғизистон ва ҷумҳурии ӯзбекистон дар бораи нуқтаи пайвастшавии сарҳадҳои давлатии се кишвар ва эъломияи хуҷанд оид ба дӯстии абадӣ дар таъмини сулҳу субот ва рушди ҳамкориҳои минтақавӣ маъруза
имзоҳо пешниҳод шуд. Шаҳрнома миёни ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷумҳурии Қирғизистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон дар бораи нуқтаи пайвастшавии сарҳадҳои давлатии се кишвар ва эъломияи Хуҷанд оид ба дӯстии абадӣ шароити мусоидро баҳри рушди ҳамкориҳои минбаъда фароҳам меорад. Он як марҳилаи нав дар равандҳои тарихии ҳамкориҳои минтақавӣ ба ҳисоб меравад. Эъломияи дӯстии се давлат Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон падидаи нек буда ба рушди тиҷорату сармоягузорӣ мусоидат менамояд. имрӯз бахшида ба рӯзи кормандони хадамоти иҷро ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. Дар чорабинӣ вобаста ба дастовардҳо ва натиҷаи татбиқи барномаву нақшаҳои соҳавӣ ибрози назар карда шуд. Шарҳи бештар дар таҳияи Ҷаҳонгир Сафарализода. дар ҳамоиш роҳбарият собиқадорони соҳа ва кормандони хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуданд. таъкид гардид ки дар давоми таъсис ва фаъолияти хадамоти иҷро аз ҷониби ҳукумати кишвар бевосита президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастгирӣ ёфтани ташаббусҳои хадамот ба таҳким ва такмили заминаҳои меъёрию ҳуқуқӣ ва ташаккулию инфраструктурии соҳа мусоидат карда сифати иҷрои санадҳои судӣ, санадҳои мақомоти давлатӣ ва шахсони мансабдор ба маротиб баланд гардид. ин самти фаъолият давра ба давра ташаккул ёфта ба талаботи замони муосир мутобиқ карда шуда истодааст ва имрӯз аз таъсиси ин ниҳоди муҳими давлатӣ 7 сол сипарӣ мешавад. ҳамзамон зикр гардид ки соли 2025 ҳамчун соли тақвияти фаъолияти хизматӣ ва баландбардоштани нишондиҳандаҳои корӣ дар хадамоти иҷрои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади баррасӣ ва ҳалли мушкилоти марбут ба фаъолияти соҳа эълон гардида дар ин замина санадҳои меъёри ҳуқуқии соҳа такмил, низоми истеҳсолоти иҷро ва дигар масъалаҳои марбут ба фаъолияти хадамот ба сатҳи нав бароварда шуда ҷиҳати баландбардоштани касбият ва донишҳои соҳавии кормандон чораҷӯӣ карда мешавад. дар идомаи чорабинӣ роҳбарони як қатор мақомоти дахлдор ва собиқадорони соҳа вобаста ба таъсисёбии хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун мақоми ваколатдори давлатӣ дар соҳаи истеҳсолоти иҷро нақши пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ташаккули заминаҳои меъёри ҳуқуқии соҳаи истеҳсолоти иҷро ва баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа маърузаҳо карданд. сипас бо мақсади иҷрои талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати давлатӣ маросими савганёткунии хизматчиёни давлатӣ кормандони ҷавони хадамот ки бори аввал ба хизмати давлатӣ қабул шудаанд доир гардид. дар идомаи чорабинӣ ба собиқадорони соҳа барои хизматҳои арзанда ва гузоштани саҳми муносиб дар татбиқи босамари сиёсати давлатӣ дар соҳаи истеҳсолоти иҷро сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. инчунин як қатор кормандони фаъол бо нишони сарисинагии корманди фахрии мақомоти иҷро ифтихорнома ва рутбаҳои навбатии дараҷавӣ қадрдонӣ гардиданд. ҷаҳонгир Сафарализода, Зайниддин Ҷаббор, шаҳри Душанбе, Ахбор. баландбардоштани сифати таълим дар ҳошияи амалисозии барномаҳои мушаххас дар шаҳри Душанбе вобаста ба роҳҳои баландбардоштани савияи дониши хонандагон аз 2 то 25 апрели соли равон тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ мегарданд. гузориш дар ин хусус. бо ибтикори маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд дар шаҳри Душанбе ҷиҳати омӯзиш ва баланд бардоштани савияи дониши хонандагони муассисаҳои таълимии ҳудуди шаҳри Душанбе аз 2 то 25 апрели соли равон тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ мегардад. мақсад аз баргузории ҷиҳати баланд бардоштани савияи дониши хонандагон дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, ибтидоӣ ва миёнаи касбии шаҳри Душанбе буда дар доираи он дониш ва малакаю маҳоратҳои хонандагони муассисаҳои таълимӣ дар се самт саводи хондан, саводи математикӣ ва саводи илмҳои табиатшиносӣ, физика, химия ва биология санҷида мешавад. Меня зовут Стефан Зивот, я руководитель проекта Европейского Союза с названием «Техническое содействие сектору образования и рынка труда». Мы сегодня здесь участвуем при международном исследовании ПИЗа,
Это первый раз, что Таджикистан участвует в таком международном исследовании. Это большое историческое событие, так как это означает вход Таджикистана в международное образовательное пространство, которое дает возможности достичь целей, которые руководство страны Таджикистана ставит перед своим народом, можно достичь в соответствии с международными стандартами, правилами и возможностями. чунин тадбирҳо ҳар 4 сол як маротиба баргузор мешавад. баргузории чунин тадқиқотҳо заминаи мусоид дар рушди маорифи мамлакат барои наслҳои оянда мебошад. маврид ба зикр аст ки тадбири мазкур баҳри ворид гардидан ба низоми таҳсилоти умумии кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон замина мегузорад. маориф ҳамчун соҳаи калидӣ зери таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати мамлакат қарор дошта, дар зарфи солҳои соҳибистиқлолӣ баҳри таҳкиму рушд бахшидани низоми маорифи кишвар тадбирҳои муассир рӯи кор омаданд. ҷорӣ намудани низоми тестӣ дар раванди имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ яке аз дастовардҳои муҳим баҳри фарогирии ҳамаҷонибаи довталабон ба таҳсилоти олии касбӣ маҳсуб мешавад. саидшоҳи муродалӣ, меҳрӯзи ҷумъа, шаҳри душанбе, ахбор. амалишавии ҳадафҳо дар самти беҳтарсозии сатҳу сифати зиндагии шоиста, соҳибҳунар, омӯзиши забонҳои хориҷӣ ва фароҳамсозии имконот дар самти донистани технологияи муосир. ин тадбирҳоест ки дар сиёсати имрӯзаи давлату ҳукумати кишвар аҳамияти калидӣ доранд ва ҳадаф ки устувор аст бояд амалӣ гардад. вобаста ба ин дар литсею коллеҷҳои касбиву техникии шаҳри душанбе имкониятҳо фарохтар мегардад. наврӯз сафаров ва маҳмадсаиди камол гузориш медиҳанд. соҳибистиқлолии кишвар барои мардуми шарифи тоҷик арзиши волоест ки ба ормонҳои ҳазорсолаи миллат табдил ёфта буд ва марҳилаҳои таърихии солҳои 90 ин имкониятро барои миллати тамаддунофари тоҷик фароҳам сохт. хусусан таъмини инфрасохтор дар самти мактабу маориф ва сол беҳтар гардидани сифати таълим дар ин самт аз самараи неки соҳибихтиёрии кишвар ба шумор меравад. яъне гомҳое ки дар солҳои аввали пойдории сулҳу субот бо азму ирода ва талошҳои созандагӣ устуворона гузошта шуд, имрӯз боровар гардидааст шаҳди он миллати тамаддунофари мо ком ширин мекунанд. фаъолияти назарраси 65 литсеи касбҳои техникӣ, яъне муассисаҳои таҳсилоти ибтидоии касбӣ бо фарогирии беш аз 23 000 хонанда ва роҳандозии курсҳои кӯтоҳмуддати касбомӯзӣ дар назди онҳо бо 12 000 хонанда, натиҷаи амалишавии барномаву стратегияҳои ҳукумати кишвар дар самти соҳибкасб гардидани ҷавонон, хосатан занони бешуғл мебошад. дар пайравӣ аз ин иқдоми ҳукумати кишвар, имрӯз дар литсею коллеҷҳои шаҳри душанбе имкониятҳо барои омӯзиши касбу ҳунар, забономӯзӣ ва илмҳои кайҳонӣ фароҳам гардидааст. муассисаи давлатии таълимии коллеҷи технологии шаҳри душанбе аз ҷумлаи таълимгоҳҳои пешгом дар ин самт аст. ҳоло дар ин ҷо барои забономӯзӣ ва соҳибҳунар гардидани ҷавондухтарон шароитҳо фароҳам гардида, довталабон бо соддатарин шева ба омӯзиш фаро гирифта мешаванд. дар муассисаи мо айни ҳол курсҳои кӯтоҳмуддати забономӯзӣ ва курсҳои кӯтоҳмуддати касбомӯзӣ ба роҳ монда шудааст ки довталабон иштирокчиёни курс баъд аз хатми он метавонанд ки бо шаҳодатнома ё диплом сазовор гардонида шаванд. курсҳои кӯтоҳмуддати ба роҳ мондашуда барои ҷалби ҷавонону шаҳрвандон нақши боризи худро гузошта истодааст ва машғулиятҳо аз ҷониби мутахассисони соҳа, омӯзгорони дорои дараҷаи илмӣ дошта ба роҳ монда шудааст. барои ҷалби хоҳишмандон ба курсҳои кӯтоҳмуддат ва соҳибкасб намудани онҳо дар коллеҷи муҳандисиву омӯзгории шаҳри душанбе ин раванд бо шаклу шеваи хоса рӯй даст гирифта шудааст. дар доираи амалӣ намоии нишондодҳои 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф, дар ин муассиса синфхонаву озмоишгоҳҳои муҷаҳҳаз фаъолият дошта машғулиятҳо амалӣ ва бо ҷалби мутахассисони ҳирфаӣ гузаронида мешаванд. дастрасии маводҳои омӯзишии кимиёвӣ, айёниятҳои фаннӣ, ташкили синфхонаҳои компютерӣ бо насби насли нави техникаҳо ва амсоли ин дар коллеҷ боиси беҳтар гардидани сифати таҳсилот ва дастовардҳо дар самти илм мебошад. имрӯз вобаста ба талаботи бозори меҳнат дар коллеҷ 13 курси кӯтоҳмуддат ба роҳ монда шудааст ва имрӯз талабот ба касбҳои ошпаз, қанот ва ҳамзамон дузанда, яъне технология истеҳсолу дузандагӣ зиёд аст ва имрӯз мо дар соли 2024-25 синфхонаи технология истеҳсолоти дузандагиро пурра ташкил кардем ва касбомӯзон дар раванди дарсҳои амалӣ ва таҷрибаомӯзӣ аз онҳо истифода бурда нозукиҳои ин касби дузандагиро аз худ намуда истодаанд.
مخصوصا زنان به عنوان خونشینی که کس ندارن ما آنها را با واسطه تبلیغ و تشویق نموده جلب نموده صاحب کس نموده ایستادیم. با نظرداشت فعالیت بوثمر لیتسه کسب‌های تکنیکی در جمهوری همچنین 88 مؤسسه تحصیلات میانه کسبی کالج‌ها با فراگیری بیش از 106,000 دانشجو فعالیت بوثمر دارند که در تربیت و صاحب کسب گردیدن نسل نو سهمی ارزنده دارند. یعنی این به اون معنی است که دولت و حکومت مملکت جهت بهترسازی امکانات و تامین اینفراستراکچور در این سمت دست به کار بوده در این جهت نتیجه ها نیز نظر رساند. امروز در دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی روزی درهای گشاد برگزار گردید که در آن تعداد زیادی ختم کنندگان مؤسسه‌های تعلیمی شهر دوشنبه اشتراک نمودند. گزارش ابراهیم نرزلوزاده. امروز در دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی برای شناسان نمودن ختم کنندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی شهر دوشنبه با امکانات و زمینه مادی و تعلیمی دانشگاه روزی درهای گشاد برگزار گردید. اطلاع داده شد که در این دانشگاه 2500 نفر خوانندگان از 50 مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی و لیسه و گیمنازیاهای 4 ناحیه شهر دوشنبه با نمایش دستاوردهای دانشگاه، آموزگاران و دانشجویان شناس شدند. با داوطلبان اوید به فعالیت دانشگاه و فاکولته‌ها ورقه‌های معلوماتی و ترغیباتی پیشکش کرده شدند. ضمن معرفی امکانات و دستاوردهای مؤسسه تعلیمی ابراز گردید که دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان یکی از مؤسسه‌های بانفوذ تعلیمی جمهوری در سمت آماده‌سازی متخصصان ساحه آموزگاری به شمار رفته برای بلند برداشتن درجه کسبیت آموزگاران خاصه آموزگاران جوان تقویت ظرفیت علمی مؤسسه تکمیل برنامه‌های تعلیمی ترغیب و تشویق ایده‌های وحدت ملی دستاوردهای استقلال دولتی بین دانشجویان اقدام مشخص عملی می‌نماید. امروز در دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی روزی درهای گشاد برای تمام خوانندگان و داوطلبان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی اعلان کرده شده است و باید ذکر نمود که دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان نخست مکتب عالی کشور به حساب می رود که از سال 1931 این جانب فعالیت نموده ایستاده است. دانشگاه دارای 11 بینای تعلیمی، 6 خوابگاه برای دانشجویان بوده. عین حال در دانشگاه زیاده از 16,500 دانشجویان در 3 شکل تحصیل روزانه، غایبانه و تحصیلات فاصلوی و تحصیل فرا گرفته شده‌اند. باید گفت که تمام امکانیت‌ها امروز برای دانشجویان ما مهیا کرده شده است. از جمله در دانشگاه 31 لابراتوری‌های تعلیمی، علمی و متدی عملی می‌کنند که هم دانشجویان هم آموزگاران هر روز از این لابراتوری‌ها ثمرناک استفاده می‌کنند. باید گفت که دانشجویان دانشگاه ما همساله در تمام المپیادها و آزمون‌های سطح جمهوریوی و بین‌المللی فعالانه اشتراک نموده صاحب جای‌های نمایان می‌گردند. از جمله در آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است، علم فروغ معرفت، تاجیکستان وطن عزیز من و از جمله این آزمون‌ها فعالانه اشتراک می‌کنند. در دانشگاه ما به غیر از آماده نمودن متخصصان ساحه آموزگاری اینچنین متخصصان ساحه‌های دیگر نیز آماده کرده می‌شوند. عین حال در دانشگاه زبان‌های روسی، انگلیسی، فرانسوی، آلمانی، کره و خطایی به دانشجویان تعلیم داده می‌شود و باید گفت که دانشگاه آموزگاری نه تنها یک مؤسسه تعلیمی بلکه یک مخزن علم و معرفت است که همساله دانشگاه ما را زیاده از 3,500 دانشجویان ختم نموده به مؤسسه تحصیلات میانه عمومی شهر و ناحیه‌ها سفربر کرده می شود. دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان قبول داوطلبان را برای سال تحصیل 2025-2026 در 14 فاکولته، 63 کافدرا با 89 اختصاص اعلان نموده است. دانشگاه دارای خوابگاه زمانوی برای دانشجویان و آموزگاران، اینچنین مرکز آموزشی زبان‌های خارجی، طب و نشر، رشد کسبیت، هنرهای مردمی، سیمخانه‌های مجهز با تکنولوژیای زمانوی، کتابخانه برهوا، کتابخانه الکترونی پیوست با اینترنت بلندسرعت و لابراتوری‌ها میباشد. با محصلین زیاده از 800 نفر متخصصان صاحب تجربه، پروفسوران و دکتران و نامزدهای علم تعلیم می‌دهند. ابراهیم نظرالزاده، محمد سعید کمال، دوشنبه، اخبار.
филиали донишгоҳи технологии тоҷикистон дар шаҳри исфара дар тайёр кардани мутахассисони ҷавобгӯи бозори меҳнат ва татбиқи дастовардҳои илм дар истеҳсолот саҳми назаррас доранд. бо назардошти таъмини инфрасохтор сол теъдоди хоҳишмандон барои дохил шуданд ва идомаи таҳсил дар ин даргоҳ рӯ ба афзоиш аст. маълумоти бештар дар гузориши Собир Аюбӣ ва Саҳбон Қурбонов. дар филиали донишгоҳи технологии тоҷикистон дар шаҳри Исфара рӯзи дарҳои кушод баргузор гардид. гурӯҳ хатмкунандагон ҳамроҳи устодони худ аз муассисаҳои таълимии шаҳр бо мақсади шиносоӣ аз вазъи таълиму тарбия, шароити таҳсил, имконияту ихтисосҳо ва факултетҳои донишгоҳ дар рӯзи дарҳои кушод иштироки фаъолона намуданд. хатмкунандагон аз китобхонаву ташхисгоҳ, утоқҳои дарсиву толори маҷлисҳо, кабинетҳои фанниву компютерӣ дидан карда ба худ маълумотҳои зарурӣ гирифтанд ва бо дастовардҳои донишгоҳ шинос шуданд. дар ҷараёни чорабинӣ устодони донишгоҳ ба хатмкунандагони беш аз 20 муассисаҳои таълимии шаҳр дар бораи фаъолияти таълимгоҳ, шароитҳои таҳсилу таҷрибаомӯзӣ маълумотҳои муфассал пешниҳод намуданд. филиали донишгоҳи технологии тоҷикистон дар шаҳри Исфара дар соли таҳсили 2025-2026 аз рӯи 28 ихтисос довталабонро аз рӯи кластерҳои якум, дуюм ва панҷум ба шӯъбаи рӯзона ва фосилавӣ ҳамзамон барои гирифтани ихтисосҳои дуюм ва зинаи магистратура қабул менамояд. маврид ба зикр аст ки алҳол дар ду факултети таълимгоҳ технологияҳои саноатӣ, зеҳни сунъӣ ва иқтисодиёти рақамӣ ва инноватсия 1549 нафар донишҷӯй ба илмомӯзӣ машғуланд. филиал дар равнақу шукуфоии низоми таҳсилоти олии касбии мамлакат ҳамчун боргоҳи маърифат ва маскани тарбияи наслҳои созандаву мутахассисони ҷавобгӯи талаботи замон мавқеи устувор ва шоистаи худро касб кардааст. пас аз боздид ва шиносоӣ аъзои гурӯҳҳои эҷодии донишгоҳ бо барномаи рангину ҷолиби фарҳангӣ хотири ҳозиринро болида гардониданд. Собир Аюбӣ, Саҳбон Қурбонов, шаҳри Исфара, ахбор. طی چند سال اخیر ازمون جمهوری علم فروغ معرفت تحت سرپرستی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با مقصد عملی سازی 20 ساله آموزش و رشد فن‌های طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف برگزار کرده می شود. گزارش در این خصوص در دانشگاه دولتی باختر به نام ناصر خسرو دور یکم آزمون جمهوری علم فروغ معرفت برگزار گردید که در آن آموزگاران و دانشجویان و خوانندگان لیسه نزد دانشگاه با آمادگی خوب شرکت نمودند. دوام یک چند سال اخیر برگزاری آزمون‌های جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من فروغ صبح دانایی کتاب است و علم فروغ معرفت نشان می‌دهد که میان اهل جامعه محبوبیتی بیشتر پیدا می‌نمایند. قابل ذکر است که آزمون جمهوری علم فروغ معرفت با مقصد رشد تفکر تکنیکی، ترغیب جهانبینی علمی، دسترسی پیدا کردن به تکنیک و تکنولوژی، توسعه اختراعکاری و نوآوری، پیوست علم با استحصالات، جلب بیشتر خوانندگان و دانشجویان و دیگر قشرهای جامعه به آموزش فن‌های ریاضی دقیق و طبیعی، همچنین دریافت و معرفی استعدادهای نو در این سمت‌ها بین خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی، دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلات ابتدایی، میانه و عالی کسبی، خادمان دین و استثنای دکتران علم، پروفسوران، عضو وابسته و پیوسته اکادمیای ملی علم‌ها و اکادمیاهای ساحوی، اسپرانتان، دکترانتان، عنوانجویان، آموزگاران مؤسسه‌های تعلیمی همه زینه‌های تحصیلات، مهندسان، کنسترکتوران و دیگر نمایندگان کسب و کار گوناگون برگزار می‌گردد. در دانشگاه دولتی باختر به نام ناصر خسرو دانشجویان برای اشتراک در آزمون جمهوری علم فروغ معرفت با یک تیاری خوب آمدند و باوری دارم که بهترین نشانجوی‌های نمایان را اشغال نمودند و تا به دور جمهوری رفته جای‌های موفق را سزاوار می‌گردند. طبق نظامنامه آزمون جمهوری علم فروغ معرفت این سال از روی 8 نامیناسیا متماتیکا، اریتمتیکا، الگبرا، گیومتریا، فیزیکا و استرونومیا، شیمیا، بیولوژیا، بوتانیکا، زوولوژیا، آناتومیا، گئوگرافیا، تکنولوژی اطلاعاتی، ذهن صنعی و برنامه‌سازی، اختراعکاری و نوآوری برگزار
мегардад. ба гуфтаи масъулин дар донишгоҳи давлатии бохтар ба номи носири хусрав барои омодагии ҳамаҷонибаи устодону донишҷӯён ва хонандагони литсеи назди донишгоҳ ҷиҳати иштирок дар ҳамаи озмунҳои ҷумҳуриявӣ шароити муносиб фароҳам оварда шудааст. ضمن برگزاری دوره یکم آزمون جمهوریوی علم فروغ معرفت مشاهده گردید که دانشجویان با آمادگی خوب و ذوق بلند ذهنی وابسته به نامیناسیاها شرکت فعالانه نمودند. غمخوری اساسگذار سود وحدت ملت است که در سراسر کشور چنین آزمون‌های پرحشمت در سطح بلند و شفاف می‌گذرد و از این سال هر یک نامیناسیا باز هم مکافات پولیشان زیادتر شده است. مثلا اگر خواننده که در این آزمون جای یکم را میگیرد 70,000 تومان، جای دوم 50,000 تومان، جای سوم 30,000 تومان را میگیرد و شاه جایزه از 70,000 تومان تا به 140,000 تومان رسیده شد. متصدیان برگزاری دوره یکم آزمون جمهوریوی علم فروغ معرفت در دانشگاه دولتی باختر به نام ناصر خسرو ابراز داشتند که جهت اشتراک فعالانه اشتراک کنندگان و شفاف جریان گرفتن آزمون مذکور شرایط مناسب فراهم بوده، غالبان معین و برای اشتراک در دوره بعدی آزمون راه خط میگیرند. اسماعیل صاحب نظریان، موسی نور محمد، شهر باختر، اخبار. در شهر باختر فستیوال جمهوریوی هفته کتاب کودکان و نورسان تاجیکستان آغاز گردید. فستیوال 7 روز ادامه یافته. در دایره آن کنفرانسی‌ها، همایش‌های فرهنگی، آزمون‌ها و نمایش‌های کتاب دایر کرده می‌شوند. خبرنگاران ما از جریان این چهاربینی فرهنگی گزارش می‌دهند. در سراسر کشور هفته کتاب کودکان و نورسان تاجیکستان رسما آغاز گردید. فستیوال که همساله از 2 اپریل آغاز می‌یابد، یک هفته ادامه کرده با برگزاری کنفرانسی‌ها، جمع‌آمدهای فرهنگی، آزمون‌ها و نمایش‌های کتابی جریان می‌گیرد. هدف اساسی این تشبث جلب بیشتر نورسان، جوانان و دیگر طبقه اهالی به کتاب و کتابخانه‌ها میباشد. با راه اندازی شدن آزمون‌های سطح جمهوریوی و اعلان سال 2025 همچون سال فرهنگ کتابخانه در ولایت ختلان، توجه به مطالعه و کلام بده بیشتر گردیده است. در دایره این چرابینی فرهنگی، ادیبان از نمایشگاه کتاب و دستاوردهای کارمندان مؤسسه دولتی کتابخانه عمومی ولایت ختلان به نام شمس‌الدین شاهین بازدید نمودند. بنا به اطلاع مسئولان، کتابخانه مذکور دارای بیش از 1000 نسخه ادبیات بوده، 28,000 آن را ادبیات کودکان تشکیل می‌دهد. در دایره فستیوال مذکور و جهت اعلام گردیدن سال 2025 سال فرهنگ کتابخانه در ولایت ختلان، در همین روز نمایش فروش کتاب تشکیل کرده شد و در نمایش فروش کتاب‌های شاعرانی کلاسیک، معاصر و همزمان کتاب‌های بچگانه به نمایش گذاشته شده است که چگونه که شاهد هستیم صبح صادق والدین نیز آمده با فرزندان خود کتاب‌های بچگانه خریداری می‌کنند. همچنین در ادامه فستیوال با اشتراک راهبران کتابخانه‌های شهر و ناحیه‌های منطقه باختر، شاعران، اعضایان کتابخانه و غالبان آزمون‌های جمهوریوی محفل ادبی برگزار گردید. در این همایش اشتراکداران پارچه‌های نظمی و نثری خویش را پیشکش نموده محبت خود را به کتاب و سخن بیان کردند. امروز جوانان ما کدام کتابی را که خواهند او را دسترس می نمایند و من نیز امروز همین کتاب را دسترس نموده‌ام و بعضی کتاب‌های بچگانه را نیز 10 تاش را برای فرزندانم خریداری نموده‌ام و من می‌خواهم در آینده با فرزندانم اعضا شوم و با همین کتابخانه‌ها داده‌گیری نماییم و در آینده یک شخصان شوند که به دولت و ملت خود سهم خوب گذاشته توانند. طبق معلومات پیشنهاد شده، حکومت کشور در سمت رشد ملکه ذهنی و جلب بیشتر شهروندان خصوصا نسل جوان به کتابخانه تمام چاره‌های مؤثر را راه‌اندازی نموده، همساله ده‌ها آزمون‌های سطح جمهوریوی و ولایتی را تشکیل می‌کند. هدف اساسی این اقدام‌ها افزایش شماره دوستداران کتاب و بلند برداشتن سطح سوادناکی جامعه میباشد. مقصد از برگزاری فستیوال این دریافت نمودن چهره‌های نو سخنور و سخندان و جلب نورسان و کودکان و جوانان عموماً قشر جامعه به مطالعه کتاب برگزار گردیده ایستاده است.
дар идомаи ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони тоҷикистон баргузории дигар ҷамъомадҳои фарҳангӣ, муаррифии китобҳои нав, вохӯриҳо бо адибон ва барномаҳои шавқовар барои наврасону кӯдакон низ дар назар аст. ин чорабиниҳо ба рушди маънавӣ ва зеҳнии насли наврас мусоидат намуда, онҳоро бо ҷаҳони пурғановати китоб бештар ошно месозад. дар ноҳияи Фархор вобаста ба эълони соли 2025 ҳамчун соли умумиҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо ҳамоиши илмии назариявӣ баргузор шуд. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши навбатӣ. дар доираи эълони соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва санаи 21 март рӯзи ҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо дар ноҳияи Фархор ҳамоиши омӯзиши оммавӣ ташкилу роҳандозӣ гардид. дар ин зимн шарҳу тавзеҳи иқдоми навбатии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҷеъ ба ҳалли масоили глобалӣ марбут ба ҳифзи пиряхҳо, обшавӣ бо суръати пиряхҳо ва оқибатҳои ногувори он сурат гирифт. тавре таъкид шуд, тамоми солҳои охир таъсири манфии гармшавии иқлим тасодуфан обшавии пиряхҳо мушоҳида мегардад, ки метавонад оқибатҳои номатлуберо чун тақсимоти нодурусти об дар обанборҳои сунъӣ, нерӯгоҳҳои барқии обӣ, киштзорҳо, маҳаллаҳои аҳолинишин ба миён орад. мақсад аз баргузории конференсия дар замири насли наврас ва қишварҳои гуногуни ҷомеа боз ҳам ҳифз ва нигоҳдошти захираҳои обӣ, ҳифзи пиряхҳо ва оқибатҳои тағйирёбии ногувори иқлим мебошад. дар давоми чанд даҳсолаи охир дар кишвари мо қариб 3/1 ҳаҷми умумии пиряхҳо аз байн рафт, ки зиёда аз 60% захираҳои оби минтақаи Осиёи Миёна аз он ташкил карда мешавад. бинобар тағйирёбии иқлим, мушоҳидаҳои бесобиқаи ҳарорати миёнаи сайёраи замин ва муайян намудани оқибатҳо барои ҳаёти инсон, олами набототу ҳайвонот ва пиряхҳои кишвар зарур шуморида шуд, ки тадқиқотҳои муҳим анҷом дода шавад. ҷанбаи дигари муҳими тағйирёбии ҷаҳонии иқлим таъсири он ба захираҳои оби тозаи ҷаҳон арзёбӣ карда шуд. бо ибтикори Тоҷикистон маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид қаъдномаҳо қабул кард ва кишвари мо борҳо анҷуманҳои сатҳи баланди ҷаҳонӣ оид ба масъалаҳои муҳими об баргузор намудааст. дар идомаи ҳамоиш аз ҷониби хонандагони муассисаҳои таълимӣ бахшҳои ҷолиб, ки иборат аз суолу ҷавоб вобаста ба ҳифзу сарфакорона истифода бурдани захираҳои оби ошомиданӣ ва ҳифзи пиряхҳо буд, пешниҳоди ҳозирон гардонида шуд. сипас чанде аз муҳассилини муассисаҳои таълимӣ ҷиҳати иштироки фаъол дар ҳамоиши доир гардида бо ифтихорномаҳо сарфароз гардиданд. Анваршоҳ Саидализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Фархор, Ахбор. соли чандум аст ки дар кишвар фестивали гулҳо сайри гули лола баргузор карда мешавад. даври аввали ин тадбири зебоипарастӣ оғоз гардид. дар ноҳияи Рӯдакӣ даври ибтидоии фестивали гулҳо сайри гули лоларо бо махсусиятҳои хосаи ин ҷашн таҷлил намуданд. гузориши Комрон Одиназода. дар ноҳияи Рӯдакӣ даври ноҳиявии фестивали гулҳо сайри гули лола баргузор гардид. ҳадаф аз баргузории фестивали мазкур вусъати корҳои ободонӣ ва сабзу хуррамгардонӣ, баланд бардоштани завқи эстетикию ҳисси зебоипарастӣ ва оммавигардонии суннатҳои беҳтарини миллӣ мебошад. масъулин иброз доштанд, ки фестивали сайри гули лола бо мақсади эҳёи анъанаҳои ниёгон дар самти эҳтиром ба тамоми зебоӣ, ободонӣ ва хуррамии муҳити атроф, бедор намудани муҳаббати аҳолӣ ба гулпарварӣ, ҳифзи табиат, ободу зебо намудани ҳар хона, кӯча, маҳалла, деҳот, шаҳрак, ноҳия, шаҳр, вилоят, ҷумҳурӣ ва дар ин замина ҷалби сайёҳону рушди соҳаи сайёҳӣ дар мамлакат роҳандозӣ мегардад. гули лола дар Тоҷикистон маъмул буда 24 намуди онро дар ҳудуди мамлакат ҳамчун гули худрӯй вохӯрдан мумкин аст. иқлими Тоҷикистон барои парвариш ва нашъунамои намудҳои гуногуни гулҳо мувофиқ буда, дар натиҷаи амалисозии ташаббусҳои ободкорию созандагӣ имрӯз симои шаҳру ноҳияҳои мамлакат зебою гулафшон гардидааст. бояд гуфт, ки фестивали гулҳо сайри гули лола мувофиқи амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шуда, дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҳамасола бо шукӯҳи хос гузаронида мешавад. тибқи иттилои таърихшиносон, нақши гули лола дар қадимтарин осори бостонӣ ба назар мерасад. қадимӣ будани нақши лола дар муҳурҳои сангӣ ва биринҷӣ исботи худро ёфтааст. даври ҷумҳуриявии олимпиадаҳои фанӣ барои хонандагони синфҳои 9 ва 10 муассисаҳои таҳсилоти умумии мамлакат оғоз гардид. гузориш дар ин хусус.
ҳамасола барои дарёфти чеҳраҳои нав ва инкишоф додани истеъдоди ҷавонону наврасон дар мамлакат озмуну чорабиниҳои гуногун гузаронида мешаванд ки олимпиадаҳои фаннӣ барои хонандагони муассисаҳои таълимӣ аз ҷумлаи онҳост. даври ҷумҳуриявии олимпиадаҳои фаннӣ барои хонандагони синфҳои 9 ва 10 муассисаҳои таҳсилоти умумии мамлакат дар муассисаи давлатии таълимии мактаби президентӣ барои хонандагони болоқат дар шаҳри Ҳисор оғоз гардид. дар маросими ифтитоҳӣ намояндагони вазорати маориф ва илм, маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо, омӯзгорон ва волидайни хонандагон иштирок намуданд. баромадкунандагон иброз доштанд ки дар олимпиадаи мазкур хонандагон аз тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар ҷамъ омада байни ҳам донишозмоии дӯстона анҷом медиҳанд. натиҷаи ин сабқат нишон хоҳад дод ки хонандагон то чӣ андоза омода шуда барномаҳои таълимиро аз худ намудаанд. ҷараёни баргузории олимпиадаҳои фанӣ аз ҷониби кормандони маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо пурра зери назорат гирифта шуда ҷиҳати шаффофу озод гузаронидани он тамоми шароитҳои лозима фароҳам оварда шудааст. шаффофияти олимпиадаи мазкурро маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо кафолат медиҳад. ду рӯзи баргузор кардани олимпиада ва рӯзи сеюм ин рӯзи санҷидани маводи хонандагон мебошад ки тариқи аризаи апеллясионӣ метавонанд яъне ба корҳои худ шинос шаванд ва аз холои ба дастовардаи худашон огоҳ шаванд. вобаста ба фанҳои олимпиада барои хонандагон саволҳо пешниҳод карда мешавад ки ин саволҳо саволҳои тестӣ, диктант ва саволҳои якҷавоба мебошанд. ҳамаи варақҳои кории хонандагон рамзгузорӣ карда мешавад ва тариқи рамзи гузоштаи онҳо яъне корҳои онҳо дида мешавад. бедахолат ягон омӯзгор, бедахолат ягон касгар дида мешавад. имрӯзҳо таваҷҷӯҳи наврасон ба омӯзиши фанҳои таълимӣ рушди рӯзафзун дорад, зеро нисбати солҳои қаблӣ шумораи иштирокчиён дар олимпиадаҳои фаннӣ бештар гардида истодаанд. дар натиҷаи баргузории чунин олимпиадаҳо хонандагони болоиқату соҳибистеъдоде дарёфт мешаванд ки барои дар оянда мутахассисони варзидаи соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии кишвар гардидани онҳо заминаи мусоид фароҳам меорад. олимпиадаҳои фаннӣ дар ду самт фанҳои ҷамъиятӣ гуманитарӣ ва фанҳои табиӣ риёзӣ гузаронида мешавад ки иштирокчиён дониш, малака ва истеъдодҳои худро тавассути иҷрои супоришҳои тестӣ, зеҳнӣ ва эҷодӣ муаррифӣ менамоянд ки ин ҳамчун ҷанбаи асосӣ дар баланд бардоштани сатҳу сифати таълим дониста мешавад. марҳилаи ниҳоии олимпиадаҳои фаннӣ барои хонандагони синфҳои 9 ва 10 муассисаҳои таълимии умумии кишвар давоми 3 рӯз идома меёбад. бинандагони гиромӣ, ин буд нашри муфассали барномаи ахбор. телевизиони тоҷикистон ин икозкари муҳимтарин мавзӯъҳост. бо мо бошед. салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои мамлакат барои пагоҳ 5 апрели соли 2025 шинос менамоем. мутахассисони агентии обу ҳавошиносии мамлакат иттилоъ медиҳанд ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда дар ноҳияҳои алоҳида боришоти борон дар назар аст. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят 5 дараҷа гарм, рӯзона 10-15 дараҷа гарм мешавад. дар шарқи вилоят шабона 7-12 дараҷа хунук, рӯзона аз 2 дараҷа хунук то 3 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда дар ноҳияҳои алоҳида борони кӯтоҳмуддат дар назар аст. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 12-17 дараҷа гарм, рӯзона 27-32 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ бошад шабона 7-12 дараҷа гарм, рӯзона 17-22 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда дар ноҳияҳои алоҳида борони кӯтоҳмуддат дар назар аст. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 9-14 дараҷа гарм, рӯзона 22-27 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 5 дараҷа гарм, рӯзона 11-16 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои тобии ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо иводӣ буда борони кӯтоҳмуддат дар назар аст. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 11-16 дараҷа гарм, рӯзона 23-38 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 5-10 дараҷа гарм, рӯзона 17-22 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳавои тағйирёбанда ибебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво шабона 12-14 дараҷа гарм, рӯзона 25-27 дараҷа гарм мешавад. бинандагони гиромӣ, дар ҳама гуна вазъи ҳаво ба шумо таби хушу болидаро таманно дорем. хайр, саломат бошед.